Якум салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Зарифа ҷон, хуш омадӣ. Якум лайк манам омадам. Хуш омадӣ ҳама каса. Беаввал калитон бутун ба якум лайк. Ҳама якум лайк. Зинда бошӣ. Лайкҳои якумтон қабул шид. Хуш омадӣ. Якуб хонум. Зарифа Камолова. Якум лайк. салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Якум лайк манам омадам. хуш омадӣ хоҳарҷон. сӯзи нағзи саломатиён муборак. Саломатиёт сӯзан. рӯзи саид муборак. Якум лайк. салом алейкум. сӯзи хуби бачаҷон. алҳамдулилло. сӯзем худо ба шукр. саломат қабул бачаҷон. худат сӯзи нағзи ҷома муборакат бошад. ба шуморо муборак. раҳмати алло хоҳараки азиз. макаса хуш омадед. касе калид надорад даст боло кунад. Зарифат калид надодам. ҷумаам низ муборак бошад. рӯзи саиди ҷума. салом дӯстон. рӯзи саид ҷума муборак. ҳоҷи мирзо мегӯяд бачаҷон ба шумо низ муборак. салом раҳмат ба ҳама муборак. ба шумо низ муборак бошад хоҳараки азиз. универсал хуш омадин. хуш бошед. апаҷон сӯзем хубен. алҳамдулилло мо сӯзем. худо ба шукр. худо ба шукр мекунем ки ба ин рӯзи ҷумарам расонон. худои бузургу меҳрубон. салом алейкум мардуми мусалмон. рӯзи саиди ҷума муборак бошад. дӯстони азиз мошалло беҳтарин беҳтарин ба шумо ба ҳамаи шумо низ муборак бошад. ин рӯзи беҳтарин, ин рӯзи саид, ин рӯзи яъне ки ид ба ҳамаи шумо низ муборак бошад. чорум лайк универсал. зинда боши хоҳарҷон. лайкат ад всего сердца қабул ши. ҳамватанони ғариб сарбаланду хонаобод бошед. дар ин рӯзи ҷума мегӯя уми оиша ба шумо ҳам ҳамчунин хоҳараки азизу гиромӣ. шашум лайк ба канали главним. зинда боши хоҳарҷон. канали главни тағам набоша. марҳамат айбари боло соз. саломатиёт хуб фарзандакот созанд. эфир тамом шудми инқадр тез. кадом эфир хоҳарҷон? эфири кира мегӯен? духтар ма мактаб гасил кадом нигоҳшам накардам. куҷо шуд? ку дар рӯзи саиди ҷума як дастгирӣ кунед дӯстон. ҳоҷи мирзо мега мешава шукронаи алло. шуморам сӯзем иншалло ки апаҷонам. алҳамдулилло морам худо ба шукр мекун ку ба ин рӯзи саиди ҷума бо ба як рӯзи ид расонон. худои бузургу меҳрубон. шавен ма ҳастам ҳаматонда бишен мандам. ами зарифа ҳамаи шумо да шидагия кадоми дастгириш накардай бодироини насилкаш мондагия дастгириш кинед. чиламчиву қурбоирам ғам набоша. зинда боша. офтоблиқ ғам набоша. зарифа обуна шавед манба универсал мега. ҳоҷи мирзо 336 шидум жду роза мега. универсал бо зангула шудум шавен зарифа мега. 24 зарифа Камолова меҳмонӣ ногирифта шидем. дурай ватан мега. 24 зарифа Камолова меҳмони ногирифта шудаам мега. роза шавен ҳастам шумода зарифа мега. раҳмат ҳозир мешам универсал мега. ва ҷувон хоҳарҷон хуш омадӣ. салом алейкум. ва алейкум ассалом. апаҷон сӯзаки алҳамдулилло мо сӯзем. худо ба шукр. худакат сӯзи саломатиёт хубай чикор кади? вайта каналат ягон навигарӣ шид ё ки не хоҳарҷон? ба худо зиқ мемкади қитъами каналотон. дурай ватан ҳастам шумода зарифа мега. 7 лайк балҷон. зинда боши хоҳарак. рӯзи саид ҷума муборак боша. вой и додари ма 2 рӯз буд набуд наёмада буд чӣ ба и намедонам. 7 лайк салом
қарабоӣ. Ва алайкум ассалом. Рӯзи саиди ҷума муборак бошад. додарҷон зинда бошӣ. соз саломатиёт хуба? хоҳаракат соза? қатиш гап задӣ ё не? Зарифа 35 лайк видео нест го роза мегӯяд. 25 шудам. Зарифа универсал мега балҷувон шавен ҳастам шумода. Зарифа мега Зарифа 27 лайк балҷувон мега апаҷони балҷувон салом созен. апаҷон каналтон чӣ кор карден? роза мега рост мега хоҳарҷон канала чиши ку як мода саводка буте. апаҷони балҷувони хайра хондум универсал шудам. рақамша нишон надод. дурай ватан мега як хулиганка зато мусалманка салом ба ҳама каса созен хубе. рӯзи саиди ҷума муборак бошад. ва алайкум ассалом. хоҳараки азизу гиромӣ, раҳмати аллоҳ ба шумо низ ин рӯзи муборак, ин рӯзи саиди ҷума, ин рӯзи ид ба шумо низ муборак бошад. хоҳари азиз айбари боло бигзарен. яна кали табки айбари боло. видео бад мемонам. зарифа мега не каналам нашид зиқ шудам медром шуморо дастгирӣ мекунам. апаҷон хай ягон тай дига бикшу ҳеҷ гап надора. вай подписчикот ба худо иқа меҳнати кадагид май меҳнатат бо аму шавои қалавримора бугӯ. нах лайк админа зинда боши хоҳарҷон. лайкат ба ҷону дил қабул шид. раҳмат ҳамаи шумо да холаҷоно зинда боши. ба шумо низ муборак. мо ҳама ба дастгирии шумоем хоҳарҷони азизи гиромӣ. ключ темада апаш додамуд хоҳарҷон. канали балҷувони чокада апа дурай ватан. канали балҷувони чӣ хеле шид ки каналш маҳкам шид ё ки чӣ хеле шид ки вай шида кор намекуна каналаш. роза 31 лайк 164 шидам. ҳоҷи мирзо мега роза апаҷон натонистам мегум ай сари нав кушум канал лекин худам кушодан натонистам. ҳеҷ қин нест хоҳарҷон. будро як аккаунт кушо ба ҳамо аккаунт дадруни чӣ будро чӣ меган короче я аккаунт бикушу ҳамо аккаунт қати ба ютуб дига тамоми чӣ кори қин надора хоҳарҷон. мусулманка обуна шавед универсал мега раҳмат роза мега апашка напурс дар бораи канал сарфарм вайрон шида инами ҳози дилам ай ҳами каналтои одамотон безор шидам. каналои одамотон безор шидам. чӣ ба додарҷон кӯя сухан ки чо кади бобои ҳоҷӣ буша. зарифа мега амаки фаррух буша ҳастам. зарифа мега ин аз фаррухҷон ами одамо шидагитан будро трам дастгиришон ки иншолло бо дастгирит мекунанд. зарифа 28 шидам. ҳоҷи мирзо мега 845 подписчик 204 ва ба худое қариб омада буде барои подписчикот ку ҷамъ кардам. каналма паролша эмайлша фаромӯш кардам. ма ба номи худо марам чанд канал ман хеле кадагиум барое ки дар ягон коғаз чиёма нанависта будам фаромӯш кардам. марам ду канал ман хеле буда. я тай гудакума кардам я тай хидма кардам. ина мера инами моҳи июн кушодум. худо ба шукр хай нависондум да як варақ каналу чима имайл вайма ки фаромӯш нашава. дӯстои азиз хоҳарако додарако ҳамо хуб мешид амо силкоту найболо далид мекардем. ҳеҷ гап надора хоҳарҷон. ай сар кушо мешава мебинӣ ки дар 1 минут бо ҷои ира гирифте. ай зиёд шидӣ. зарифа ку буша. ҳоҷи мирзо мега боби ҳоҷӣ як давнос вами я давнос вами. зарифа мега аз дигар вастанавид кунед мешад балҷувон универсал мега не аку мега ва му каналам амиқабад ки масалан 845 чӣ дошт подписчик дошт 204 соат ҷамъ кадаги будам. амқа хост ки ай сар вайш кина натонисташ мега ай сари нав мекушам. омӯзиш ютуб будро мефаҳмоната зарки балҷувон омӯзиш ютуб будро амуҷа ба фикрам ҳама чира фаҳмондагай рост дига ма уқа бисёр намедорам не ки амуҷа да бисёр чизоро фаҳмондагаям додармон. қиссаҳои ҷолиб. салом алайкум. ва алайкум ассалом. додари азиз хуш омадӣ. рӯзи саиди ҷума муборакат боша. айбари боло бигзар калиди додам. апай софия салом созен нағзен апаҷон роза мега бобои ҳоҷирам шудам шумо ҳам шавед универсал мега майли дур аз ватан раҳмат апаҷон балҷувон мега
апа админка клуч бите додумад қиссаи ҷолиб унверсал мадам меҳмон шавем мо натарсида шидем дура ватан мега бале вақте ки дастгиритон мекунам бидурин дастгирӣ кунем не ки хоҳарҷоно саросима нашем иншолло ки бинан амо комментро ё ки лайктона мефаҳманд не лайка не комментари нависонда бошӣ мешавам пашка соатҳои ма пашти 2500 буд ай ису подписчиком гирифтисан сарпар вайрон шида ба худо ҳозир соатом 450 монда канал ма дига истифода намебарам ви ба худо камад мондай ко салом самир салом ба худо ми то ҳамин ном чӣ ки дар ҷон сози саломатӣ хубай додараки гумшида ту даг ҷоед чува намедуроед дер медуроед сози саломатиёт хубай рӯзи саид муборакат боша додарҷон айбари боло бигзар не ки калитат надодам ба фикрам ки боби фаррух боша зарифа мега салом раҳмат нағз апай розаҷон худатон нағз кӯдакотон созанд унверсал мега апаҷон видео карда партофтам ҳамаш додари шаҳртузум дар телеграма натонист чи хай одаме ҳаст ки намефаҳмад додар хоҳарҷон мега дилозурда нашав як кас ки натонист бо ягон каси дигара пурс шояд ки бишава на хуб ки роҳуш набоша хоҳарҷони қа меҳнати кардагита барбод нате як таҳ боло бизан мешидагист охе апай софия ма майдаҳакум апаҷон роза мега кира каналш маҳкам шидаги ина номером занг занен мара бифаҳмонен ман мегумтон чӣ хел шидага ман мегумтон ай ки ҷои творческий студия медроин логин паролша мегирем бо касе ина фаррух мега фаррух блогер мега кадомеро кия каналш маҳкам шидаги ина номерошад мондай мега вай кина мефаҳмонумтон ҳама каса хуш омаден азизони дилу рӯзи саид ба ҳаматон боягам муборак бошад бахшиш розаҷон унверсал мега унверсал ма шудам ба лайку комментариш ду сафар салом алейкум ба ҳама рӯзи саиди ҷумъа муборак боша ва алейкум ассалом додари азизи гиромӣ ба шумо низ муборак боша рӯзи саиди ҷумъа соҳ саломатиёт хубай сафари офтолиқ дар ҷои корот созан раҳмат шудаги ҳоба ман ҳам мешам унверсал мега апашка мара фаррух блогер наген ман мубориз ном дорам апашка дар охи даиҷа намефаҳмам баъд ки ман худам медонам ки ту мубориз ном дорӣ додарҷон не ки даиҷа ба намефаҳманд ва мубориз мегӯяд як соат мекунанд ки мубориз кӣ боша барои мо ба ҳамин номи каналат мегирам не ки барои мара муборизҷони додарҷон медоня ҳеҷ гап не апаҷон софия роза мега фаррух ака бахшиш ман номер надорам ин тели шавҳарам қати гап зана фаҳмондаам гира шояд ки ба воситаам шавҳартон кор буд шававу канали шумо кушода шава
Так, коммент монен ма ҳам мешам сафар мега сафар тв мега шудам қиссаҳои ҷолибам версал мега хайр дар паноҳи аллоҳ бошед ҳама каса сарм дард дора балҷон чо каде хоҳарҷон сара дард дора шамол хӯрде ё ки зиқ шидаe барои ҳамо ташаккур қиссаҳои ҷолиб мегам момаи хушрум чӣ хеле воҳ воҳ зинда бош ана беҳтарин сухан кади момаи хушрӯ 100% худо ба шукр то ин даму то ин рӯз яна худо ба шукр шукрона мекунем ки бо ба ин рӯзи саиди ҷумъа худованди бузург расондаем аммо худо ба шукр созем худо чӣ хеле сафарсоз саломатиёт хуб коракот созам апаҷон бахшиш бо миём гап нест хоҳарҷон зинда бошӣ гап нест хоҳараки апа шукронаи худо соз ҳама тинҷ худованд ҳамавақт сарбаланду сарфарозу тинҷ бошид додарҷони азиз сафар апашка ман шуморо мефаҳмам ягон фикри бад накунед ман охир писар нестам шумо занг занед ман мегум тона мумкин бисёр видео партофтен мумкин жалб 3 дона омадагия маҳкам кардагиян каналтона дуромадан каналтона дуромадан мегам мумкин ягон видео чи партофтагӣ 3 жалб дошта бошад мегам маҳкам мекунанд видеотона каналтона ман ягон нияти бад надорум фаррух блогер мегам муборизҷоном дораи ясмина салом апаҷон созед шумо ва алейкум ассалом ясминаҷон как ты как дела как твои дети рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад ясмина добро пожаловать ясминаҷон худо ҳамавақт 100% бошед зинда бошед додарҷон шуморо худовақт ҳамавақт сарбаланду сарфарозу тани сиҳат дошта бошед додарҷон сафар тв намешавад сияҳай аломати саволай фаррух блогер мега мешава момаҷон кор да майда беҳтарин корот соз охе мо нав шавирма ман нав шаварма кор гусел кард беҳтарин хоҳарҷон беҳтарин кор карди зинда бошӣ Земфира привет Земфира как дела как здоровье добро пожаловать пятница муборак Земфираҷон қати шумо гап задам гирем як чояк монома чайкават кадам гирем алҳамдулилла соз апаҷон раҳмат ба шуморо муборак буд саиди ҷумъа мошалло мемурм шаи қахшургар мезанам диди чӣ хел тоҷикиро ёд гирифтӣ ясминаҷон гап нест тоҷикиро ёд гирифтаё салом алейкум дӯстон ва аташка файзобод ва алейкум ассалом созид файзобод додарҷон саломатиёт хубай рӯзи саиди ҷумъа муборакат бошад бари боло бигзар калита додиму Земфира обуна шавед апаҷон универсал мега Земфираҷон ҳамиҷа бошӣ ки универсал мегад обуна шавем роҳи ҳақиқат салом алейкум роҳи ҳақиқат соз саломатиёт хуб коракот соза марҳамат калита додиму бари бошида паролша фаромӯш кардам чӣ хел бикунамш эмайлша шумо дар рӯи бикунам шумо соз кардан метонед акаҷон канал ма балҷон мега ки ва маҳкам шидагӣ неста астағфирулло диди маҳкам шидагӣ неста мега чи ма паролма фаромӯш кардагим парол чиша фаромӯш кардаге барои ҳамуқа дуромада наметона исмоилҷон салом алейкум сози хуби саломатиё соза хубай апаҷон саиди ҷумъа муборак буд худованд ҳама ғарибонро дар паноҳаш нигоҳбон бошад омин раҳмат ман рафтам дар паноҳи аллоҳ боше зиндаву сарбаланд боше ва алейкум ассалом алҳамдулилла мо ҳама созем хубем ва шумо низ рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад исмоилҷон хуш омадӣ калитет натам дунёи забонҳо салом апайвалмоне ва алейкум ассалом хуш омадӣ додарҷон соз саломатиёт хуб рӯзи саиди ҷумъа муборактон бошад
12 лайк биқаб. Зинда боши, лайкат қабул ши додарҷон. Айбари боло Ясмина обуна шудам, шумо ҳам шав. Файзобод ба шумо низ муборак. Чӣ ҳол доред? Алҳамдулиллоҳ, ҳоли мо беҳтару хубтар. Инами дар рӯзи ҷумъаи саид, рӯзи саҳар гуфтем як эфир кунем, кани чӣ гап мешавад. рӯи ҳақиқат созам. Худованд ҳама вақт созу сарбаланд боши додарҷон. София хабар гирен, ман шудам сафар мега. Ку мара як дастгирӣ кунем Файзобод мега. Кулуч натте ба ӯ каналам миём. Ҳеҷ гап надорад додарҷон. Баъди эфир бо мегирам. Калид хардагӣ набошам додарҷон. Ҳеҷ гап надорад. Момаҷон аммо кори мо чӣ шид? Кадом кориши мо сафар нафаҳмидам. О чӣ қадр баланд гап зан иҷа ҳама дӯстоҳа ягон чи нест чӣ хеле кор ку сухан кутӣ. Ма да ёдам биёрам додарак япаш ба худо фуромӯш кардам. Раҳмат апажон қайсингил мегам медонам қайсингилам мегам метонам нависам. Зинда боши беҳтарин Ясминаҷон. София шудам я жду тебя. Файзобод мега София я с вами уже в гостях. Акай Фарух блогер балҷон. Фарухҷон амиҷа ҳастӣ муборис? Шукри худо хубем. Бар шумо низ муборак бошад. Раҳмати Аллоҳ. Дунёи забонҳо миннатдорам ба сухани беҳтаринтон. қиссаҳои ҷолиб жду сафар мега. София жду сафар мега. София апаҷон ещё раз ставьте, пожалуйста, не могу зайти. Ссилку поставид аст Ясмина. Софияҷон амиҷа боси ссилка тамом ки Ясмина мега натонистам дуромада. Сообщество момаҷон. Гап нест додарҷон. Ту ягон чӣ та ягон вай чӣ надошта бошине ки сафар жалобу ягон вай надошта каналат ё ки ягон вай надошта боша авторски надошта боша. Ҳамаша хитай охи ягон тами видео хушрук ягон байд майдаш қати вай компарту иншолла да сообщество мепартум ки ами вай бисёр шава лайкот. Чиламчи сафар биги дега сафар. София я жду Файзобод мега. Роҳи рост ман. Беҳрӯзҷон хай гап нест, ҳеҷ гап надора. Ин эдам метаматина додарҷон гап нест. И калита нахаридем ки додарак япаш чи ами мегирим эти буда охири эфир тамом шид мегирим. Ҳеҷ гап надора додарҷон. Гапи саломати шумо иштироки шумо додарҷон. Хорошо мешам бачаҳо комментҳои безеб нанависетон илтимос универсал мега. Кӣ менависа чи комментҳои безеб хоҳарҷон? Накунен охе мисол одаме аст ки шавҳар дора, одаме аст ки накунен хеле гапҳои безеб нанависен. Даи чи ҳама апаву хоҳарем хеле суханои чӣ накунед. Тимболи ами рӯзи ҷумъа хафа накунен якдигартона. Чӣ дар кора? Апашка и канали мора блок кардем. Олмони тиллоӣ. Чӣ хел блокот кардам? Да ҳами ҷае ку блок накардам ки Фарухҷон. Файзобод 150 шумо да Ясмина мега. Фарух акаҷон болора хонед. Фарух хонди фаҳмиди болора ки чӣ нависондагия. Бия бургама будурон бихонам. Фарух акаҷон маҳкам нашида. Паролаш фаромӯш кардам. Чӣ хел бикунамш? Эмайлш шумо дароӣ бикунам. Шумо соз карда метонен акаҷон. Каналма балҷон мега. Файзобод 150 шумо да Ясмина мега. Фарух акаҷон болора хонед. Файзобод шудам универсал мега. Ягон чӣ надорам момаҷон. Канали ма ҳамаш ай худ май канал тамонам ё ки чӣ ягон видео та. Ку як дастгирӣ кунен Ҳоҷи Мирзо мега. Сафар тв момаҷон ами силкаи видеора монен. Нафаҳмидам дар ки ҷо монам силкаи видео та сафар ядам канал нависондаги ядам чи ку хушрӯ бинавис видео тамонам ё ки канал тамонам. Ҳоҷи Мирзо бобо шудам. Шумо ҳам обуна шавед. Дига каналай Фарух блогер мега. Дига каналма ку номша бугӯ чия ба худо. Фарухҷон ман хеле чӣ мегӯед ман наметавонам блог монда. Блог намондам ба худо. Ясмина шудам шавен. Ку номта бугӯ чия дига каналат. Нахоҳ ки акама блогат монам ки муборҷон айма хеле боварӣ дорӣ ки ма тра блог монам додарак япаш.
апай олмонӣ ман ҳамин ҷоям, лекин банд ҳастам, бахшиши зиёд ки навишта наметавонам. Дунёи забонҳо ба номи Алло ман мегӯям ки ман миллион бор дар ҳамаи эфиром гуфтагим ки ба худо ман ягон кас хафа намешавам. барои чӣ хафашам? Барои шумо ҳаматон дӯстоин. Ин муҳим нест ки аgar шумо биёин ҳамин сами главни саломат бошед, барои моро ҳамуш басед. Додарҷон, ба як ҷои хафагӣ нест. Инҷа набояд мо хафа шавем аз якдигар. Имрӯз нашид, рӯзи дигар нашид. Охир рӯзи худованд бисёре ки мо ҳамирӯз тамом ба ҳамирӯз рӯзмон тамом намешавад. Додарҷон, зинда бошӣ барои сухани беҳтаринат. Не ки ин фикра накун. Додарҷон, ман миннатдорам. салом алейкум ба ҳама дӯстон. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад ба ҳама ва мусалмонон. Шаҳри Туз мега ва алейкум ассалом. шаҳри Туз додараки 7 сол саломатиҳои хуб. Рӯзи саиди ҷумъа ба шумо низ муборак бошад. Ина калид дар бари боло бигзар. мубориз ҳамаи қонунош қатӣ шидум жуду сафар мега. инами канал ма мегӯм пашка блок кардем. Розя бо мо потром бинам канем. Не блок кардагӣ нестам, не ки подписаться кардагӣ нестам ки ин озинга ки ман подписаться мекунам. ина дидести баъзан гулача шидам, не ки комментет намондам. баъди чи коммент мемонд. диди охи додарҷон. мубориз жду сафар мега. У меня вчера на канале 30 подписчиков было, сегодня 12. Да, не говори, Ясмина, у всех такая проблема, Ясмина Джон. Что поделать, не знаю, что за проблема, что случилось, я тоже не знаю, ничего не могу сказать. У всех такая проблема. илтимос хоҳаро додаро ҳамун силкҳои болотона удалит кунен. ассалому алейкум. 14 лайк апаҷон сози тинҷи муҳаммад теҷе мега ва алейкум ассалом. додараки азиз хушомадӣ. соз саломатиёт хуб. мо худо ба шукр созем. рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. чида ключ наметен мада додамуд ку софия шудум. ясмина мега духтаро жуду шудагиҳо коммент кунед. духтаро ман ҳам мешам. универсал мега ясмина раҳмат. универсал мега эфиртона ҳам аз телефон мондагем, ва ҳам аз компютер. зинда бошед додарҷон. беҳтарин мегӯм ки ҳар як қадами шумо ба худо бовар кунед. ҳар як қадами шуморо ман ҳурмат мекунам. ҳар як сухане ки шумо менависед ман қадри суханотона медонам. додарҷон, зинда бошед. ман аз замин то осмон миннатдорам. ба ҳар як минуте шумо иштирок мекунед. ман миннатдорам. додараки апаш раҳмати Алло барои дастгирӣ. додарҷон, худованд ай шумо розӣ боша. накардам боризҷон наход ки ман ҳамин корро бикунам. ту додари ку додари қиёматӣ гуфтум ку бачама гуфтум ку раҳмати бачама номи ҷураш мубориз буд. ба худо мубориз гуфтӣ хо кардам ки ҳаваи барои дастгиритон омадам. бисёр одами хуб ҳастед. зинда бошед. дунёи забонҳо шумо ҳам инчунин беҳтарин шахс ҳастед. беҳтарин устод ҳастед. беҳтарин мард ҳастед. додараки азиз, зинда бошед. беҳтарин сухани аллоҳа карде. худованд ай шумо розӣ боша. акай шаҳри Туз чихелин у рӯз ифтор дом, но не могла писать, дочка не дала телефон. акай шаҳри Туз чихелин у рӯз эфир донда будам, но не могла писать мега. духтарам телефона надод. ясмина мега мубориз марам шудам Файзобод мега. дӯстон ки мехоҳанд забони англисӣ, русӣ ва дигар забонҳо омӯзанд, марҳамат ба канали мо ворид шаванд. як бор дигар мехоҳам дунёи забонҳо мега. дӯстоне ки мехоҳанд забони англисӣ, забони русӣ, забони туркӣ ва дигар забонҳоро омӯзанд, марҳамат ба канали мо ворид шаванд. марҳамат касоне ки забон омӯхтан мехоҳанд ба канали додармон дунёи забонҳо ворид шаванду забон омӯзанд. лазги шаҳри Туз мега инами видеора мон момадҷон гап нест. ҳозӣ бимонам ки сафар ҳозӣ неак биё баъди вай бимонам. баъди эфир мешавам. мехел та да ягон вайм будро да видео эфири динагим да будро коммент бимон. сафар додарҷон иншолло чӣ ба нема сухан карда будам ку
ма ваъда додум, меган ал ваъдаю ал даем, вақте ки ваъда кардӣ вафо кун, қавл додӣ меган иҷро кун. Салом акаҷону апаҷона, ҷумъа муборак. Ясминаи танҳо мега ва алайкум ассалом. Ба шумо низ хоҳарҷони азизу гиромӣ, ҷумъа рӯзи саид, рӯзи ид муборак бошад. Хушомадӣ хоҳараки япаш. Ина калита метумад айбари боло сози саломатиёт хубай хоҳарҷони азиз. Кай рафтен? Сафия Шартуз мега ҳамада мешам то охира Сафар ТВ мега нафаҳмидам универсал мега мубориз шудам. Фаррух яж ду тебя Файзобод мега ва алайкум салом. хуш омадӣ апаи ҷун, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Шартуз мега мама гатоид салом ҳамада ва алайкум ассалом. Бахшиш зиёд ки ман оҳиста оҳиста хондам надидамтон. Мама гатовид саломат қабул. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. сози саломатиёт хубай бари боло бигзар. 15 лайк. Салом алейк аз номи Муборизҷон апаҷон. Муборизҷон я таёха мегум ку худованд нигаҳбонат боша. Ясминаҷон зинда бошед. Муборизҷон лайкат аз ҷони дил қабул шид. Касоне ки лайка зер накарданд, марҳамат лайка зер кунанд. Ясминаи танҳо хуш бошед. меҳмон ки Муборизҷон калитат бутам дар каналат ё не? Чӣ гуфтӣ? Куя сухан ку меҳмон нав ҳастам аз номи дунёи забонҳо. Мошалло. хуш омадед. Дунёи забонҳо, меҳмони дунёи забонҳо қабул шуди. Айбари боло бигзар. Мо халқи меҳмондӯстем, меҳмондӯстдорем. Айбари боло. Найноми Мубориз. Ясминаҷон мега апаҷон шумо чӣ хел саломатӣ нағз? Алҳамдулилло мо созем. Ясминаи танҳо мега шумо чӣ хел хоҳараки азизу гиромӣ? Дунёи туркӣ обуна шавед, комент кунед. Ман ҳам мешам универсал мега ёсуман як видеора сабшеса намекунӣ. Ин админкара ҳазор кардем салома алейк намегира. Ба худо субҳоналло. Чӣ хел нахо ки ман ҳамиқа хондесам нафаҳмӣ. Ман хондам саломта алейк гирифтам. Шартуз нахоҳам хел. Ба худо ӯ рӯз ҳами дар бораи ҳами хели суханот камакак настроение пари дар кор нестем. Ман саломта алейк гирифтам. Хеле чӣ накунем. Ман хондам даже дар боло ки Шаҳртуз рӯзи ҷумъара муборак мега салом мега. Нахо ки ҳам хели сухан кунӣ додарҷони азизу гиромӣ. Агар нагирифта бошам ина бахшиш мепурсам. София меҳмони нав ҳастам аз номи дунёи забонҳо. Раҳмат дунёи Туркия. Фаҳмидам. Раҳмати Аллоҳ. хуш омадӣ. раҳмат нағз апаҷон. Ясмина тоҷик дунёи туркӣ универсал мега шудам апай. София дунёи туркӣ мега калитон бутун барамтон. ва брате салом ба ҳама. рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. зикр ва дуои мову шуморо мақбул гардонад аллои меҳрубон. ва алайкум ассалом. рӯзи саиди ҷумъа ба шумо низ хоҳараки гиромӣ азиз ва қадр муборак бошад. дар ин рӯзи ҷумъа бигзор ҳамаи мо ки чӣ муроду мақсади нек дорем, хайр дорем, амалӣ гардонад аллои меҳрубон. омин. хуш омадӣ хоҳараки азиз. чӣ хел сози саломатиёт хубай фарзандакот созан нағзан. раҳмат. ман ҳам мешам шумо ба универсал мега 900 шавен дастгирӣ кунем. ёсумани танҳо мега мада бишин сафар мега сафар додарҷон чӣ гуфтӣ? Ма комент монда бошӣ. ма чӣ мекунам? медорам сабшеса мемонам. Шартуз мекунам ба ҷони дил. агар айхтон бошад. ёсумани танҳо мега бале агар айхтон бошад мега мекунам. апаҷон ин канали Мубориз нест. ма арусуш мешавам. арусуш мешавӣ гап нест. арусушам бошӣ. охи касе бошӣ мо ама айноми Мубориз қабул мекунем. айхидма ама дуздӣ нест. Шартуз мега калита додам. салом апаҷони қанду. ва алайкум ассалом. рисум сози саломатиё хубай фарзандакот созан. рӯзи саиди ҷумъа муборакат боша. хуш омадӣ. мада подписаться кунед. 900 шавам ёсумани саломат қабул додари гиромӣ. рӯзи саиди ҷумъа муборакат боша. айбари боло бигзар. калита додам. хуш омадӣ ҳамагони. хуш омадӣ. қадамотон болой дида. ёсуманҷон обуна шавед. пухтупазои беҳтарин универсал мега ёсуманҷан селатамон силкатамон. ёсуманҷон силкатамон. сози хуби ҷиянҳо соз. алҳамдулилло созем. худо ба шукр. ҷиянони хубу созан. ёсумани танҳо 482 тисяч подписчиков дунёи туркӣ мега универсал шав шудум. муҳаммад мега ин ҳамира сабшеса кунед. ҳама
кунед ҳама каса гап нест. Сафарҷон гуфтам ки ҳози ма чихела эфир мебурам дар сабшеста мемонад. ма гуфтам ки ма мемонам додарҷон, ма рафт сухан кардам, ҳеҷ вақт суханат зери по намекунам. шартуз дар сабшеста охирон ма роӣ кунен силкаша ёсумани танҳо мега вали улҷаев салом апаҷон бо лайк омадам. ва алайкум ассалом хоҳараки азиз гиромӣ, садқаи қадамот лайкат қабул шид. сози фарзандакот созан фарзанди хурдие ки нав ба наздикӣ ба дунё омадаи соза саломатиёш хубай. рӯзи ҷумъа муборакат боша хоҳарҷон. Не ки имрӯз меҳмоном бисёра чой пой кадат наметонам. хоҳарҷон хуш бошед апаҷон. ассалом. ва мо созем аз шумо пурсем чӣ ҳол дорен фариштаҳако чӣ хелан? алҳамдулилло ҳамагонӣ созем, хубем, худо ба шукр. то ин даму соат ба ин рӯзи ҷумъаи саид, ба ин рӯзи иди муборак моро бо худованди бузург расонда шукронаш мекунем. аз шумо пурсем хоҳараки гиромӣ, фарзандако чӣ хелан? саломатит созай? кулуч тиен ёсуманҷон додум раҳмат ба шумо ҳам муборак рисуй мега. ёсуман салом ҳамноми ман канали ман да обуна шавен. ёсумани танҳо мега масша чиламчи биги дега сафар мега 1040 шартуз шудам биги дега ки сафар ҳамакаса намиен чойхӯрӣ сафар мега. чӣ дори булучкои пансума ё ки нони як дирама дори? апашка кубине дама ҳастен ё ма ҳастам кани бинамозе не диз ёсуманая. бале ҳастам. ина бинед ки ма ҳастам шумода хоҳарҷон. апай два брат сози рисуй мега бародаро хоҳаро ҳамо силкотонро далид киден. мондум ёсуман шартуз мега дунёи туркӣ силка мондум. мумкин ма шумода бошам ёсумани танҳо. хоҳарҷон дидӣ ма шумода ҳастам. рисуим сози хоҳарҷон. ай шумо пурсен два братя мега 309 два братя шудам шуморо мобуна шавен. ма интизорум файзобод мега. ёсуман шудам шавр рисуй мега. ёсуманҷон 15 подпис чиктон ма шидам. ёсуман мега 15 подпис чиктон шидам. ассалому алайкум. рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад дӯстони азиз. ва алайкум ассалом. саломат аз ҷони дил қабул шид дар ин рӯзи саиди ҷумъа. аз шумо низ муборак боша хоҳараки азиз. ва фикрам омада буди калите додум ё надодамад. файзобод оке мешам. ҳози два братя мега соз алҳамдулилло рисуи мега. касе шавад комент нависед мара мешам шартуз мега. момаҷон меган канали ворд маҳкам шуда. ҳо ҳамиха фаҳмидем. ба худо дина гуфтам қадилум сухт ба худо ки оқа меҳнати кадагиша чӣ кадагиан маҳкам кадагиан. ёсумани танҳо ман дунёи забонҳо ҳастам. гуфтам як пурсам шояд фаромӯш кардед барои сабшеста дунёи туркӣ мега. шартуз ва братья я жду тебя. шартуз ва братья я жду тебя файзобод мега. алайкум салом. рӯзи ҷумъа муборак. восточный кухня салом. рӯзи саиди ҷумъа муборак. ва алайкум ассалом. ба шумо низ хоҳари гиромӣ муборак боша. саломат ба ҷони дил қабул шид. марҳамат калид ай бари боло бигзар. ёсуман танҳо ман дунёи забонҳо ҳастам. гуфтам як пурсам шояд фаромӯш кардед барои сабшеста дунёи забонҳо мега. файзобод силка монед два братья мега. булучка момаҷони автоолоқ мошалло беҳтарин булучка ба ҳамин чой ба маззаи охи. хай ман рафтам кор дорам. апашка зинда бош хоҳараки азиз. раҳмат барои дастгирӣ миннатдорум. худованд ҳар нияти неки хайридори ҳамин рӯзи саиди ҷумъа чиш гардона амалӣ гардонаш. омин. тач лайф салом. мама лайф мега. мама лиф салом. вали ва алайкум ассалом додарҷон. саломат қабул ай бари болоз. рӯзи саиди ҷумъа муборак боша. сози саломатиё хубай модарҷонат созай. рисуи ма шумода давно будум. ёсумани танҳо мега. ёсумани танҳо ман шумо ба давно рисуми краси мега. 152 шудам файзобод два братья мега. марам рафтам. куҷо мераед ки сафар? ҳама каса хуш омаден. рӯзи саид муборактон боша. мардум як дастгирӣ кунед мо ҳам пеш бирем. аз дастгириятон миннатдорум. таҷлайф шоу мега. раҳмат апаҷон. мамалиф мега. зинда боши 20 нафар дар эфир муборак. апай олмони раҳмати алло. ҳама дастгириҳои шумо дараки азиз. ма ай ҳамаи шумо миннатдорум ки ма ба ин рӯзу ба ин меҳмонои гиромӣ расидам. додарҷон зинда боше барои дастгиритон. ба ҳаматон на толка ба як маву ба як мисол дигару дигар ба ҳамаи шумо ай ҳамаи шумо ман миннатдорум барои дастгиритон. зинда бошен. иншоалло ки ай дастум ягон дастгирӣ биёя
дастгиритон мекунам. Ёсман свежижду дар ҷони азиз ман миннатдорум, мегӯм ки ман ҳамаи шумо миннатдорум. Ёсман хабар гир, чойхӯрӣ биё сафар, мега. Ёсманҷон, обуна шудам, шумоам шавед универсал, мега. Ёсман жду сафар, мега. Салом мама лайф таҷ лайф, мега. Раҳмат апаҷон, васточни кухня ма туда калид надодам, чӣ дорӣ ку? Ёсманҷон шудам Файзобод, мега. Дунёи забонҳо бовар кунед, як рӯза 30-40 мана сообщества монед, меган ман намедонам кадом шамонам, не бигум шон хафа мешаванд, не ки ягон видеомда коммент намемонанд, дастгирӣ намекунанд. хай хоҳарҷон, ҳеҷ гап не, худованд мебина ҳамаи мисол чӣ дастгирӣ мекунад, просто бо ҳами ягон сухани вай назананад, хеле вай несте ба номи худо. Мо агар мисол ай ягон кас норӯзигӣ кардем, худованд мебина ку масалан ту мара дастгирӣ мекунӣ, ман дар ҷавоби дастгирӣ ту ё раҳмат намегӯм, ё ки хай ташаккурӣ намекунам, да ягон вай сухани чӣ намегӯм. худованд ҳама ира мебина. хоҳарҷон, дилозурда нашав, чӣ нашав. ира худованд, сами главни худованд бубинам. мисол ай ма раҳмати ма ва ягон чизи ма чӣ хай хурсанд мешавам, медонам хурсанд мешавӣ, не ки худованд ҳама ира мебинад. додар хоҳарҷон, фардо и ҳамаи чира худованд туда гардонда метавад, беҷавоб намемонад. кадом канала маҳкам кардиян, валӣ мега. валӣ ма калити додум, чӣ ба бе калити? Файзобод обуна шудам универсал, мега. Файзобод ма шумода ҳаст, ма шудам шумода два брати, мега. 152, яъне ки салом сағира галаҳо Самира, мега. ва алайкум ассалом Самираҷони апаш, сози саломатиё хуба, фарзандакот созанд. шава ҷумъара чӣ хел гузарондӣ? рӯзи саиди ҷумъа муборакат боша хоҳарҷони азиз. айбари боло. ёсманҷон, завтрак тайёре, биё сафар, мега. таҷлифи 123 шудам, ёсмани танҳо, мега. таҷлифи жду шудам, рисуем, мега. ёсмани танҳо, ман камен мондам будам. хуб, ҳеҷ гап надорад, мефаҳмем шуморо, дунёи забонҳо, мега. ҳама каса созем, бардумед мусалмоно. рӯзи саиди ҷумъа муборак ҳаматонда. Самира Сумая, мега. Самира Сумая, ман шумо ба силка мепартом, чӣ ба обуна нашудед универсал, мега. мо раҳмат, ҳама хуба, ай шумо пурсем апаҷон. алҳамдулилло, морам ҳамагони хубу бардам ба қувват ҳастем. валӣ додараки апаш, охи силка монед дар омада обунатон шавам, силкатон нест, чӣ хел даром. ёсмани танҳо, мега. апашка як эълон ки гапҳои динама. як бор гап бинавис, ба худа ёдам биромадай. ҳамин рӯз соати чанд доред? Соата бинавис ки ман эълон кунам хоҳарҷон. ҳамин рӯз хоҳари рисуем чӣ дора? чӣ дошти? ина ёдам биромад, ба худо фаромӯш кардам. ба худо 125 ҳозида ёдам бизанам, мегум 125 таҷлайф жду сафар, мега. касе нашид бишен шавем мешамтон два брати, мега. таҷлайф хабар гире, биёе сафар, мега. универсал шав шидам Муҳаммад, мега. Самира Сумая, обуна шудам, шавен кунед, ман ҳам мешам. камен монем, мадам мешам, мара мешам универсал, мега. сафар силка монед, ёсмани танҳо, мега. шукронаи алло, раҳмат шумода муборак шавад. рӯзи саиди ҷумъа Самира Сумая, созен хубен, мамалиф, мега. айҳан тағам набоша момаҷон, зинда боши апаҷон. пешравиё хоҳонам, фақат ба пеш. раҳмати алло барои сухани беҳтаринат. додарҷони азизи, ҳама дастгириҳои шумо, бедастгирии шумо ма ягон пешам намерам, ягон чиам намешам. додарҷон, зинда бошед. аввал шумо ба пешравиёи мо. додараки азизу гиромӣ, ай ҳаматон миннатдорум. апаҷон сози шуруған, апаҷон ози шуруған хӯрдам, сер кардам намекунам, агар чой накунӣ. фаҳмидам, шуруған азада шикам трамбофе. валӣ уже хоҳарҷон, зинда боши, оши танат шава хоҳараки апаш. хай агар гозик меҳмон кам шава, иншолло чоид мекунам, не ки намефорам меҳмонам кам шава. ҳамин ячира нафаҳмидам кадом эфире медорам. як овоз дар назарам ҳамин рост бошад, ё ман овозоро фарқ намекунам. восточная кухня. чӣ хел хоҳарҷон, ку як сухан ки ман ҳозир ҳамаша да ҳамиҷа ҷошда секунд нагузашта мефаҳмонам. хоҳарҷони гиромӣ, маъқул нашид овозмон. агар маъқул набоша, ҳозир ман ҷошда мекушам, беовоз мекунам. хоҳарҷон, рисуем ма шумода ҳастам давно, акаҷон. ёсмани танҳо, ҳамин ёсман канали худша ки ё не?
бале ба фикрам канали худ чиба танҳо юсмани танҳо чиба мадо буна намешай мама лиф мега раҳмат барои ключ зинда бошӣ ключа хоҳараки азиз ман нахарида бошам садқаи сари ҳаматон ключ қулф ҳамаш ай шумо ҳай муҳаммад шумода ҳастам агар и ключ набоша шумо дастгирӣ мора дастгирӣ кардан наметонед ҳамин ключа ки дастгиримон мекунед хоҳарҷон марам шумода давнои акаи юсман рисуй мега мада шавен юсмани танҳо мега юсмани танҳо ҳастед шумо дигар юсманҷон мегӯм сафар тв мега хай менависум намехонен алло ключ тиен ба худо дагиҷо навистаи надидам ина ключи додум озима чата меҷиқам кадумета надидам ина меброя кани силкотон охир далид кунен то калид метум то силка метум ягонтат агар надида бошам бахшиши зиёд юсман танҳо ҳастед шумо дигар юсман хайра хондум ёра чира нахондам ки мегӯӣ нахондаем дӯстоне ки мехоҳад забони англисӣ русӣ туркӣ ва дигар забонҳоро омӯзад марҳамат ба канали мо ворид шавад дунёи забонҳо мегӯяд як бор дигар мехонам эълон мекунам дӯстоне ки мехоҳанд забони англисӣ забони русӣ забони туркӣ ва дигар забонҳоро омӯзанд марҳамат ба канали мо ворид шавад дунёи забонҳо марҳамат касоне ки забон омӯхтанро мехоҳанд ба канали додармон дунёи забонҳо ворид шаванду забон омӯзанд забондонӣ ҷаҳондонӣ гуфтаанд чидама да обуна намеша юсман валӣ мега раҳмат юсмани танҳо мамалайф мега два брати 311 шудам юсмани танҳо мега восточный я жду тебя файзобод мега 310 юсман мега ҳаматон ҳамватано ҳама ҳатман ҷавоб метиҳм ҳаматонда мега таҷлиф мега лиф мега ҳар рӯзи якшанбе соати 8 бегом ба вақти Москва барномаи 40 савол дорем касе ки ғолиб омад агар блогер бошад каналша реклама мекунам ва ҳамаи плейлистоша тамошо мекунам дунёи забонҳо мега як бор дигар мехонам ҳар рӯзи якшанбе соати 8 бегонӣ ба вақти Москва барномаи 40 савол дорем касе ки ғолиб омад агар блогер бошад каналша реклама мекунам ва ҳамаи плейлистоша тамошо мекунам дунёи забонҳо мега ва агар блогер набошад 40 сомонӣ мукофотпулӣ барояшон дода мешавад марҳамат ба барномаи 40 савол бо 40 сомон дунёи забонҳо мега марҳамат рӯзи якшанбе ҳамамон ба канали дунёи забонҳо ворид мешавем суолотона кунен илтимос рисуй мега бале силкотона эй хоҳаракот чанд бошид ман шуморо мегум успед намекунам ҳам калиб метам ҳам мехонам ҳам силка удалид мекунам мисол як силка удалид кунда загрузка мешавад мисол тез тез удалид карда намешавад ки ман тез тез удалид кунам суханҳои шуморо бихонам ба хафа мешем кадмета намехонам раҳмат юсман валӣ рекорд мега касе нашида боша шавен дӯстон мешамтон два брати мега момаҷон шумо барои шумо роӣ каден жалоб канали ворда мегӯи ма роӣ кадагим чи мадам обунаҳо айҳан гу ма роиш кадагим астағфирулло дар рӯзи ҷумъа нияти хайр кардан дар кора мада обуна шавин ма шидестам ку юсмани танҳо мега овозтон қанд борина падҷон боши не барои чи гуфтае барои гуфте ки овозотона овозомон ягон монанда ё ки нест хоҳарҷон не барои ӯ чи намегум ака ман шӯхӣ кардам агар овозу маъқулу набоша хоҳарҷон ина бо як борга барои сухани ту мисол агар дар дилат чи нашида бошам ман беовозаш мекунам хоҳарҷони азиз сухани шуморо ман дар замин намемонам кадоми сабшесамона як видеои мара 50 рубл мегзаронам шаада карташ валӣ рекорд мега чира сабшесамона додарҷон ту сухан ки ман мемонам не ки фақат ки ваёт чи набоша жалоб надошта боша мада чи нашава ман мемонам инами ман бепул беягон чи додарҷон нахо ки ман сабшесаро барои пул худои бузургу меҳрубон и дунё чи дунёе нахо ман як видеои шуморо 50 рубл када сабшесамонам додарҷон садқаи саред як видеот ина айноми апат сабшеса не ки фақат додарҷон бе жалоб боша бе вай боша
авторский бошад садқаи сарат бе ягон сум توبه کردم این دنیا همش میگذره نه که خوبی ما باید جاودانی باشه дорогие друзья очищайте ссылку пожалуйста рисуй мега бале ҳозир ман хоҳарҷон камака онам силкошно удалит мекунам ҳама ман силкотон удалит карда мегирам шумо нависта мегирин тез ам боло удалит кунам ки ба худо чӣ наметан соат кам метан студия музыка паҷунҷ хеле алҳамдулилла созем додарҷон бахшиш ки ман силка удалит кардистам силкоро удалит намекунанд надидам тон озибест ин силко да боло мондян ҳозир ман ҳамин силкоро удалит кардам як сухан мекунам дар бораи ҳамин силко салом ва алайкум ассалом севги як суруд барои тухумбирён эҷод кӯ рисум мега кира мегӯй сафара мегӯй ключ берин марҳамат ключ додамтон паҷун клит надодам дидӣ ман гуфтам дар бораи силко як сухан мекунам рости гап ман нами силкоро таҷриба кардамда ба худо ҳоле одамо мегӯянд дурӯғ ин силкаро удалит накунӣ ҳеҷ гап надора ба худо ман таҷриба кардамда силка удалит мекунам вақте силка удалит мекунам бисёр не камакак соатам чӣ шидага бовар кунӣ яке силка як рӯз дига бо бевай кардам бе чӣ мегӯянд бе калит кардам ишам дуруста бе калитам мекарда соатат зиёд мешида дурӯғ мегӯянд одамое ки мегӯянд ин ҳамаш фанда фиреба чи вай неста ба худо роста ина ман худам таҷриба кардагим ака ман намегӯям ман дар фарқ чиз ман удалитам накунем не ки ҳамира ман таҷриба кардам ки силко соата кам мекардиям камакем хел мегӯям ба ман мегӯям бес ки ҳамин кани бинам ҳамин гап роста чӣ мегзаронам ай рости ҳамин ростае ба худо бовар кунем монанд овозтон кида бе болоро бихонам нафаҳмидам овозам кида монанда хоҳарҷон ба худо ё зиқ мекунӣ ё хурсанд мегӣ хай ман рафтам пашка паноҳат ба худо боша фаррухҷон бирафти гиромӣ зинда бошӣ барои дастгирӣ апаҷонат ҳамавақт қадитай раҳмати аллоҳ рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад додарҷон як бори дига хуш омадӣ муборизҷон ёсмани танҳо ҳоли ман 311 нашидам рисуем сафар мегар рақс дора чӣ кор дора два братья ман хато кардам бо 310 навистам ко неки шидам то ман дурӯғ намегӯм ҷон
монанд овозтон восточная кухня мега кида монанде хоҳарҷон окей мешамтон юсмани танҳо два братья мега канали фурӯшӣ ки мехара 5770 подписчик дорад дар балансаш $50 дорад 35000 имо ватсап нависен номероша нависонда вали рекорд мега клипи хидмай вали мега гап нест ма мемонам динами ту чикн будро даваем силка тамон да видео якум силка тамон ма медорам сабшесташ мемону гап нест дударҷон кадомет гуфтем ма мемонам фақат ки вай боша гуфтум ку ма бежалаб штоби мадам ягон вай нашава силка монен юсмани танҳо два братья мега агар касе жалоброӣ кунад вайда номуш мебура ки ами канал жалоброӣ кардагия юсмани танҳо мега айҳан та ғам набоша масша чиламчии сафар ғам нест айҳана айҳанбек сафаров айҳанбек айҳанбекович жалоб надора ҳар рӯз проверка дорум гап нест додарҷон зинда боши ма сухан кардам сухана да замин намемонам два братья олям нашиден не ки фақат вали додарҷон амо будро каменмон ки хеле ман набинам ростига ба ёдам мебура барои ки одами буладу рози айпаи корбори на либосон пӯшидаги ози тайёрам бо насиб боша кор дорум мебурам барои амо дар поёни видеом каменмон ки аёдам набура ба силкатам бумон шавен мада юсман мега два братья олям нашиден юсмани танҳо мега я тут апажон работаю и слушаю вас зинда боши хоҳарҷон разговор нету ясмина ма удалит кардам силка вали мега гап нест вали дударҷон зинда боши ма қариб 5000 подписчик дорам оли ягон каса барои сабшеста сум нагуфтам рост мега охи сабшеста ҷони одаме нахо ки ма барои 50 че ози ман 50 рака мегирам 1000 бор шигар ягон чи кам нестам ма хидмат таъриф намекунам 1000 бор шигар ягон чи кам нестам камам бошам не ки ман намекунам ин кора барои я сабшеста нахо ма 50 рубли мисол иқа дастгирӣ мекунам мара ма 50 рубл гирам ақаллан 1000 рубл мегуфт мегу 50 рубл мега астағфирулло наги ма бепул бе ҳечи мемонам сабшеста 480 фақат ҳамин жалоб надошта боша ки канал ма вай накунам ма иқа мисол зани танҳоим се кӯдак дорум канал ма маҳкам накунам барои мегум марҳамат ҳамин видеои чи боша оригинал айхитон боша жалоб надошта боша вай чӣ мегӯянд музикош авторский набоша ма ба ҷони дил ма сухани ягон тута да замин намемонам гапҳои маро апаҷон нафаҳмидем манаша нефаҳмидам хоҳарҷон ака ма хел кардам ки овозам маъқул то нашид барои ҳамон ака и сухана чӣ кардамат ки агар маъқул нашуда боша ма мекушаму бе овоз менависам ма фаҳмидам маънои гапта ки шумо мегӯед ки овозотон монанда ҳаматона яъне ки ба кӣ ман намедонам ба кӣ монанда хоҳарҷон маънои гапта ма 100% фаҳмидам два братья 10 нафар нашава два братья то 10 нафар нашава ва 483 намешава раҳмат юсмани танҳо мега як сухани дигар дорум ба худо инами поёни видеои ма да медоранд ки ними одамо медоранд мега апа ма шидам шумо да будорен меҳмон шавен бовар мекуне инами як ҳафта зиёде ҳами одамо медоранд дар поёни видеои ма ҳами гапа менависанд не ки бовар кунем ма 1004 боло намешавам чӣ бам хеле мекунанд дурӯғ мекунанд одама ки масалан мо шидем шуморам бишаве не ки ма айҷом ҷумбидагӣ нестем я ҳафта зиёд шида одамо медоранд ҳами сухана дар поёни комментарҳои ман менависанд дар поёни видеои ма коммент мемонанд ки апаҷон моро хабар бигӣ мо шумо да шидагием не ки ма дар ҳамун ҷом истодагием чӣ ба хел мекарда бошанд ҳами одамо ман намедонам мада шавен юсмани танҳо мега вале мада дар кор нест имо бахшиш юсмани танҳо мега чӣ мегӯи рисуя мега юсмани танҳо шидам 4083 нашидем два братья мега бо омадам зинда боши дурай ватан ма ҳама вақт интизорем хоҳарҷон кадом вақте омади зелёни свет марҳамат любое время зелёни света хоҳарҷони азиз барои видео сабшеста мекунанд канали мара вали ва братья ма 4823 шудам вай 22 нишон мета раҳмат юсмани танҳо мега силкаи видеора удалит кунен апашка плюс рава рост мега ба худо ма гуфтум ку як бор дар боло дар бораи сухан кардам гуфтум ку соат зиёд мешавад ростига ма дурӯғ намегӯм бисёр одамо бо ҳами сухана мекунам бисёр одамо мега дурӯғ ай силка чӣ кор намекуна
на самом деле силка соата кам мекард. Соата кам мекуна як баъд ина дина ба худо 1 соату чанд шид вай мурд барое ки силко дар боло мондад. Анами вайам залал мекарда. Мегӯй бовар намекунам ва хафа мешаванд ки залал мекуна. Ҳам соатата залал мекуна, ҳам эфирта мекушад. Аммо байни ими навда салом алейка чӣ будем, хушомадӣ, пасомадӣ, вайам мурд. Эфира мурд худ ба худ. Рисуй мегум главни суратчи майдача дори ку расми кия два братья мега. Чӣ кор кардисти апаҷон? Чӣ кор кардисти? Чӣ кор кардисти ая глав апаҷон? Чира чӣ кор кардистам? Дӯстон медиа салом. Воҳ воҳ дӯстон медиа додарҷони ма омадай. Ва алейкум вассалом додараки апаш хушомадӣ. Созӣ саломатиё хубай. рӯзи саиди ҷумъа муборакат бошад додарҷон. хушомадӣ. хурсанд шавед ҳама вақт. худо аз хурсандӣ диҳад. восточни кухня мега зинда бошӣ. восточни кухня. восточни кухня ки нести ту? Роза Юсуман бо баҳонаи видео номерота гирифтания чӣ ба рисуй мега фаҳмо Юсумани танҳо два братья мега ма имрӯз пага заявка роӣ мекунам яке қабул кунан нағз омин худованд қабул гардонад заявката хоҳарҷони бузург дар ин рӯзи саиди ҷумъа иншолло чӣ бане қабул мекунанд. фақат нияти нек нияти хайр ки иншолло қабул мекунанд. два братья салом дурай ватан мега иншалло хоҳарҷон рисуй мега шумо апай хусият нестен агар не овозтон як хела ба ки як одами дига гуфт ки нести пенза нести овози дуда монанда не нема ки нестам хусият нестам. ва алейкум салом дурай ватан чӣ хеле сози два братья мега о апашка силкора уд кунан время та натури кам мекунанд. надиди бисёр одамо мегӯянд ман худам ҳамира чӣ кардам таҷриба кардам додарҷон. бале рост соата кам мекуна видеорам тез чӣ мекуна эфира ба худо эфирам дина силкора удалид накардан эфирам 1.5 соат буд як чанд буд ки чӣ шид худ ба худ мурдак эфир. салом ба ҳама мардуми ғариб аз ватани азизам теҷаи олами мусиқӣ мега ва алейкум ва салом додарҷон олами мусиқӣ саломат қабул рӯзи саиди ҷумъа муборак боша. созӣ саломатиёт хубе марҳамат калита бигай бари боло бигзар қадамои ҳаматон болой дида хушомади азизони дил. рисуи ман амиқаш шудам як кас фиреб кард гуфт ма духтарам да имо доб кун доб кардамаш бача буда иқа гапҳои сахташ гуфтам ба блок кардам. Юсумани танҳо мега бале хеле одамо бисёра ҳичи намемонӣ ма 10 бор гуфтам намонди апаш чира ба худо ку я сухан ки чира намондам. дӯстон медиа бугӯ чира намондам. дӯстон медиа ба худо бисёр вақт намеёвам бовар ки рости гап як хел одаморо 2 рӯз 3 рӯз мегзара баъд чишошона мебинам барое ки вақт намеёвам худагӣ вақт намеёвам бахшиш агар надида бошам мешава шукронаи аллоҳ морам созем ё ки мумкин дидамату фуромӯш кардам додарҷон ба худо бахшиш. азизан айзан айҳан чуа эфир надорен дурай ватан мега Юсуман кадоме будай хубуд кард судя музик мега мегум шартуз додарам нестай будак буромадай намедонам амиҷа будагане хуб кади дига наги номер рисуй мега як эълон куне чи апаҷон эфир мекунам насиб восточни кухня кай мекуни хоҳарҷон чи бане ҳози да ҷош секунд нагзашта эълон мекунам кани ту сухан кума бинавис да поён ҳози ма мехонам аму навистагида кай соати чанд ҳози камент да видеора мемонам барои сабшества. бале дар ягон видеом будро дар ягон видеом не дар видеои якум кадоме чизе сухан гуфтане дар видеои якум чӣ кунед. бале додарҷон и мегум ку ира мо нахаридем ҳамин мешинем як суҳбат мекунем чақчақ мекунем пул қати омадагӣ нест ки ма 50 сумми тура бигирам сабшества кунам додарҷон дига и сухана нагу тамоман. дӯстон меда чива гирия дори суҳроб ҳасанов 133 зинда бошӣ хушомадӣ додарҷон рӯзи ҷумъа муборакат боша айбари боло калита бигӣ. студия музика акаҷон вай охи кадом занак фел будай гуфт духтарам Юсумани тан мега айҳан мегум чида эфир надора айҳан намедон айҳан бека мегӯ кира мегӯ сум надорам вали рекор мега ман зинда бошӣ додарҷоне зинда бошӣ нахо ки ҳамин
сабшеса сумқати боша. Ман рафтам чида меред дӯстон сухана нагуфти то охира. О неки ягон ду тарафа будай мумкин. Студия музик мега ку як дастгирӣ кунен ҳоҷи Мирзо мега вале ранги шумо ман 100 каса ваъда додам ки сабшеса мемонам оли очирата истен Ёсмани танҳо мега Ёсмани танҳо хоҳарҷон ман мемонамш гап нест сухан кардай мо пешаи сабшеса ҳуй кушода мо бародаро хоҳарора сухан карда будем. Гуфтам ки дар бораи ҳамин ки ман вақте сабшесам ҳуй шавам ман иншолло дастгиритон мекунам. ҷони одам набуда фақат ҳамин ки жалб надошта боша ба чӣ надошта боша музикотон дастгирӣ мекунам. Восточни силкамон эфиртон будураем дураи ватан мега. Бале ман гуфтамаш ҳозир мумкин дар поён бинависа ҳеҷ кас салом мара ба назар нагирифт. Олаи мусиқӣ чӣ хел ман баланд баланд хондам саломта ба назар гирифтам. Ига сухана накун ман дар ҳамин боло сухани тира хондам. ина ҳозир бо агар ҳаминҷа бошам мехонам. додарҷон зиқ наша саломат қабул ба ҷони дил додарак ябаш саломи шуморо мо қабул кардем. нахонда бошам бахшиш неки дар ёдам аст ки хондам саломтона. Нестку саломат нест додарҷон. ай ишқилиб ки саломат ба ҷони дил додаракам қабул шидай. миннатдор барои саломи додагӣ дай бари боло бигзар. Чи ай одамо эфир фоида нест. кӯшиш кунем ки одамо худшон обуна шаванд. ина 2 моҳда ман қариб 5000 подписчик 17000 соат як бор эфир кардагим. ба эфир пешравӣ кардан наметонем. Ёсмани танҳо мега чӣ хел нафаҳмидам хоҳарҷон як мефаҳмонде. и апаҷони олмонӣ марам менависам шудам то нужду аммо мебинам ки як хел меиста ҳамин хел одамо аҳмақанд. дураи ватан кай эфир мекарда боша. олами мусиқӣ мега калитат надодам. калитам дажи додагим агар додарҷон ман саломи тара алек намегирифтам ку калитат намедодам. калити додагим значит саломта алек гирифтагим. ёсман аламоман наёр дӯстон медиа мега ки саломта алек нагирифтам калитат додам. хушомадӣ рӯзи саиди ҷумъа муборакат боша. додар мешари боло бизан. ёсмани танҳо обуна шидаги ман шумо ба обуна восточни кухня мега вале гуфтестам кӯи ранги шумо 100 нафар зиёд ваъда додагим да очират истен. Ёсмани танҳо мега мурғо бисёрана пашка ва аписат мекунанд меран ба тухкунӣ. студия музик мега соз хуб ҷумъа муборак ба ҳама. раҳмати алло ба шумо низ муборак боша. алҳамдулилло мо созем хубем худо ба шукр. восточная апаҷон ман барвақт шудам будум. Ёсмани танҳо мега човандоз хушомадӣ. Ёсмани танҳо мега роза янгам восточная кухня мега дӯстон чокаде қавақ дохтӣ. дӯстон чокад мега қавақ дохтӣ. ёсмани танҳо фақат мегреза найма 821 будум 811 шудам. ҳар рӯз як тая кам шидесям. хай дилозурда нашавем. ба пеш ҳеҷ вақт ақиб нагарден. мон кам шидан бигиранд шумо не ки пеш рафтан бигира. хуш бошӣ ёсманҷан човандоз мега. ман ба худо мегӯям ку мара дар комментария медоранд дар якми видео медоранд меган 4-5 одам менависа. ба худо мегам ай апа ман шидам не ки ман як ҳафта шидам 1004 1005 будам 1004 ба ҷои пеш бирам набарот чӣ шидам кам шидам. бо мегам ман шидам шумо мада бишавен. чӣ хел ман ора бовар кунам. ман вақте ки дидам ки як ё дута зиёд шида значит кадоми шидага медонам дастгириш мекунам. фреб мекунам просто дар кор нестам хеле суханои фреб гапои фреб. ман ҳам ёсумаҷон восточная кухня мега ина корома шидам бо омадам эфир рафтеса буда гирён буд. маъмалиф зинда боши хоҳарҷон миннатдорам гир будаи дар ҳақиқат раҳмат ёсуман барои суханот валӣ мега. ёсуман мегӯям аломомат наёр 5000 подписчик дори барои ҳамин мегӯям аламома наёр айма ҳаррӯз я таи гирифтеса дӯстон медиа мега. София мусулманка 21 лайк зинда боши. кадми лайка начиқида боша.
бародаро хоҳаро дастгирӣ кунед, ҳамо лайки марам зер кунед. дӯстон, ҳама одамое ки 5-10 канал мешаванд, он ютуб ҳамвора тоза мекунад, хубтон мешав подписчики зинда ҷамъ кунед, мурдагӣ не. Ман миллион бор дар ҳамин эфирҳо мегӯм, бародаро, хоҳаро, дар кор нест. аввалаш ки ҳама одамое ки ҳамин хел мегӯянд, сухан мекунанд, ма ба 15 одамое ҳаст ки 40 та мега ба 40 канал. наход ки ҳамин дунё ҳамин қад чӣ шида боша ки шумо ба ҳамин чи дурӯғгӯӣ даст бизанед. Раҳмат, ман намегӯм чи мисол дастгирӣ мекунед, не ки каналҳои холӣ охе уд мешавад, тоза мекунад, ҳамамон ина дилозурда мешем, зиқ мешем, ҳамо да хуш меомада боша ё не. Ключ додамуд, ключ Юсман хунасухта як сообщи самон подписчикои активни ягонташ обуна мешавад. дӯстои медиа мега салом сози апаҷон ҷонона, алҳамдулилло созам Сафия мусулманка худат сози саломатиёт хубай. калид додам ба фикрам, бале калид додам. шавин мешамтон дӯстон. два братья мега хаймада обуна шавин. Юсмани танҳо мега мардум. Сафия мусулманка мега човандоз Юсман просмотр ай 50,000 боло рафта, кай монетизация гирён мекунӣ. човандоз мега Юсман ба чӣ ҷамъ кунам подписчик активнира. дӯстон медиа мега дӯстон ба ҷону дил мекунам, не ки сабр кунед. чхеле ки мегӯям, чхеле ки гумо мегӯянд сообщи самон дигароям ҳар рӯз мегӯянд ва ёра ваъда додам осират қатӣ мекунам, очират қатӣ мекунам. Юсмани тан пас навистам, намонди сообщества 3-4 бор навистам. Ты ягон ҳамин канали бежалба бе авторски тамон чиша додарҷон ба худо мегӯм ку ма бо бахшиш пирсидам. додарҷони апаш иншолло мемонам. нахо ки ҷони одам набудай ку ба худоам хеле мегӯям, ба ман зиқ мешавам. ма ваъда додам, вақте ки ваъда додам мекунам, тон ҳеҷ вақт хеле сухан накунед додарҷон. хай ҳамун просто бугӯ апаҷон намонди, ҳамун қа бугӯ ма мефаҳмам, мегӯм значит ами ма сухани амира да замин шикастам, мемонам. нахоҳ хеле чӣ кунем, дилозурда наша, иншолло мемонам додарҷон. гуфтам ку ҳамо чотки чи та видео да чи ка ман мемонамаш. ина ту гуфтӣ, бо ки гуфт? Сафар гуфт, ина вали се каса. иншолло мемонам. баъди эфирам не ки як ҷо рафтестам, насиб боша ёҷа биём, ҳар сета давай мемонам сообщества. човандоз амирӯз як пага заявка роӣ мекунам, то иқа вақта як функсия каналам маҳкам шида буд, нав соз шуд. Юсмани танҳо мега Юсман гап нест, не ки ки мемона бумон. дӯстон медиам кае ки мемонӣ бумон. ана ира диди кае ки мегӯй бумони мара мегӯй хелу хелӣ, не ки ман мемонам. додарҷон зиқ наша, беҳтарин пешравиё кардисти худо чашм нараса. Юсман човандоз мега бале худованд чашмаш нараса, ба пеш ҳамавақт ба пеш бираванд. ҳаматон ҳамавақт ба пеш, ҳеҷ вақт ба ақиб қадам назанед. Юсман дурӯғтон мега, сообществатон намемона ва ваъмед нашин. студия музик мега дӯстон видеои ба номи худо Юсман хоҳарҷон дадаста ма як рӯз чӣ кардам, эфир кардам, чӣ карди сообщества монди ами ҳаёдам намерава. дӯстон видеои наск кунен, монен просмотр биё бисёр гиранд, одамо подписатсия кардан мегиранд, амиқа роҳ дора. Юсмани танҳо як бор дига мехунам. дӯстон видеои наск кунен, монен просмотри бисёр гиранд, одамо подписатсия кардан мегиранд, амиқа роҳ дора. Юсмани танҳо апаҷони олмонӣ сообщества кай ҳуй мешава. хоҳарҷон ту хоҳӣ чи сообщества ман як ҳафта шуд ҳуи кушода шидага. хоҳарҷон Юсмани танҳо киҷодаи олами мусиқӣ мега шудум дӯсти азиз севгӣ мега. студия музик мега ку силка мон видеота бинам силка мон. Сафия мусулманка мега Юсман охи намешава худат видео кун будирам намешава, тамошо намекунам. ай 811 подписчик 2200-300 просмотр мегирад. як бор дига бихунам. Юсман охи намешава худат видео кунӣ, бадирам намешава, тамошо намекунанд. ай 811 подписчик 200-300 просмотр мегирӣ. дӯстон медиа мега студия музика. агар шумо ҷои мада бошен ба мебинед чӣ кор мекунен. қасам намехӯрам апаҷон як рӯзда ай 40 кас зиёд сообщества мегӯянд
дар инста дар комментҳо ман намедонам кадом ваёра монам. Рост мега ба худо эмози каме марам рости гап успеҳ намекунам. ба худо рост хои ҷой ягон дурӯғ чи нест. имрӯз тем более рӯзи саиди ҷумъа нахор мега каҷ пиши сухана рост бигӯ дурӯғгӯӣ нест. рост мегӯ ки мо одамон камаем вақт намеем. бо офарини шумо хоҳарҷон ки одами шумо хай беҳтару хубтара. беҳрӯз салом гуфтай саломат қабул беҳрӯзҷон хуш омади додарҷон мада обуна шавин юсмани видеолари я пас вас жду восточной кухня мега севги ҳамҷа ҳастӣ беҳрӯз хуш омадӣ ака юсмани танҳо мега о медонам шӯхид кардам студия музик мега ман чандин бор дидам савобҳои юсмана чавандоз мега юсман касе яке биша амура мон дӯстон медиа мега апай админ дӯстон медиа мега ма бо ваъда ма гуфтам ку мекунам додарҷон юсмани танҳо куҷо де не ки ҳозир намекунам мегӯм ки ҳозир ма баъди эфир яҷо меравам додарҷон биём авҷа насиб боша иншолло да очират ҳастӣ юсмани танҳо куҷо дай не ки ҳар рӯз намедонам юсман амиҷа ҳастӣ ё нест ҳар рӯз мешава ки як та дута ё ки сета то чандарам сообщества монда мешава. юсмани танҳо куҷо дай мама лайф мега бо дурӯғ кардӣ мама лайф мега аз номи худам меша ки подписаться кардагия ку аз номи худам аз хуром дида меша ки подписаться кардагия ку беҳрӯз мега юсмани танҳо шудам тона ман намегирезам одаи мусиқӣ мега юсман чик хуш бошӣ беҳрӯз мега ман ҳар рӯз хабар мегирам сообщества юсман ждат мекунам кай аймана сообщества мекунӣ дӯстон медиа мега апаҷон барори кор шавҳарам омадан айкор обед ташкилӣ кунам зинда бошӣ хоҳарҷон не ки нанависонди ки эфирит кая менависонди ҳозир амҷа эълон мекардам соати чандай ман амҷа эълон мекардам ки ба эфири шумо мерафтам ташриф меовардан ина бо омадам ки чавандозам ишқи ҳозира дурӯға ина бо омадам ки човандозима аҳамият надод ҳичка човандоз худат зинда бошӣ ина аҳамият додам ку чанд бор човандоз ака шарт буд мегуфтам ки човандоз биги чанг будоз мегуфтам ба бовар мекардӣ калитат битама човандоз биги чанг будоз 20 лайк севги зинда бошӣ касе ҳамун лайка наҷиқида боша кани дастгирӣ кине марам лайка биҷиқин мама апаҷон ма подмоскови да юсмани танҳо мега апа админ ма ба 15 каналам шидагимтона гум шида бошанд ҳо барвақт гум шида ӯ 15 каналай ту барвақт гум шид додарҷон не ки раҳмати алло ҳамчун гуфти гапочи дастгирӣ кардӣ худ холиам будан пурам будан чӣ хеле будан гум шидан дастгирӣ кардӣ сухани маро дар замин намондӣ ман ҳамун сухан накардам ай пеши худат кардӣ додарҷон зинда бошӣ раҳмат ман фуромӯш намекунам ман ход ки ман фуромӯш кардам ман каналта проверка кардам юсмани танҳо чӣ ба обуна намешавӣ обунаюм меги дуюмбора ҳамин хел мекунӣ мама мега касе ай ғарибӣ эфир дуромадай ку малавӣ обуна шава ма дани обуна шава дӯстон медиа мега мама апаҷон ман қариб да 2000 одам подписаться кардам шумо чӣ хел диден оқа одам ай гугл хром дроин бинен каналое ки подписчики бисёр доранд подписациятон кардагӣ ай эма боло мебуранд ай ҳама боло мебуранд ма дуогун намегум дурӯғ намегум юсмани танҳо мега дина як видео дузидум жалоб қапидай чашм нараса нақапидай дина як видео дузидум жалоб нақапидай чашм нараса хай худованд чашм нараса ай марам монд ки зиқ меша оне ки ӯ видеои дузди тама намемонам давай мама обуна болин мама лиф мега севги мега дӯстон каналҳои простои қатӣ нашин вай беҳуда ҳай лучи барои эфир одам биёя гуфта ба 10 рост мега барои эфир одам ҷамъ шава гуфта эфирам пеш барава хеле мекунанд одаморо 10-8 канал мешамтон меган рафтенам нашаветон ки як хурсанд мекунам баъди 2 рӯз не ҷошта
чӣ мешавад, ҳамун шавмехезӣ уже нестанд. рӯз автоматически обновид мешавад. Студия музик мега кира сабшестам монам ку беҳрӯз мега ҳичка тамошо накна. Кира сабшестам монам ки ҳичка тамошо накна беҳрӯз мега студия музик ман обуна шудам. морам хабар гир. таҷлиф мега мама шумо да 1 минут 2000 одам проверка кардин? Юсман мега студия музик ма ҳамаи каналома настройка кардагим. дӯстон медиа мега ма буршид нести касе обуна шава меброям мада. Мамалиф мега Юсман да марам нести ту беҳрӯз мега. Суҳроб Ватанов салом алейкум. 24 лайк. Ман аз канали Шаҳло Наҷмиддин омадам. Саломи апай Шаҳло ба шумо мардуми эфир. Зинда бошӣ. Саломат қабул ба одамони эфирам саломат қабул ши. Додараки апаш зиндаву сарбаланду сарфароз бошӣ. раҳмат барои дастгирӣ, барои лайк. рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. саломи гарми ҷӯшони морам низ аз тарафи ман, аз тарафи ҳамаи одамои эфир ба Шаҳлои хоҳармон Шаҳлои Наҷмиддинова расон. ҳамфамилияи ма будай бугӯ. ҳамун зане ки эфир мекуна ҳамфамилияи худат будай. Шаҳло Наҷмиддиновара бугӯ. саломи морам расон. додарҷони азизу гиромӣ, марҳамат калита метавонад айбари боло. апай админ дӯстон медиа мега бо чӣ мегӯӣ? таҷлиф гап нест братҷон. комент дидум медорам. студия музик мама апаҷон ма да 2000 одам подписатсия кардагим. шумо да 1 минут чӣ хел проверка кардин? ҳамеша бигин ҳасту мегӯӣ шумо да апаҷон. Юсмани танҳо мега ма гуфтам касе обуна шава ма проверка мекунам мекомша. ма чанд бор шид ҳамихел мекунам мекомша. баъд мамалиф мега ина бо мерам кофтани каналта 10 минут меком каналта. мамалиф мега Юсман мада обуна шидагӣ. дӯстон медиа мега беҳрӯз бас кунен ҳаматонда ҳастам. на форатон отписатсия кунам. форатон отписатсия кунен. 10-15 подписчик мада ҳичи нест. ҳар рӯз 30-40 подписчик меа канали ма. Юсмани танҳо мега кида шавум? Суҳроб Ватанов мега кида шавум? сухан кунед. Суҳроб Ватанов то охира меиста. Суҳроб Ватанов мега кида шавам то охира меистам неки қадидон. Юсман ором бош. беҳрӯз мега апаҷон ман медонам ки сабз мекунӣ. Юсман тигр ором. дӯстон медиа мега мама лайф апаҷон ҳозир бинен чанд подписчик дорин. силкаи каналтона монен. ма отписатсия мекунам баъд бинем кам мешава. Юсмани танҳо мега Юсман ку тавсия буте чикор кунем? ҳич неки боло бирем. дурай ватан мега обуна шавем бародаро. таҷлифи мега Юсман иқа гизалаи студия музик мега студия музик голи ҳамара мезанад. дӯстон медиа мега Суҳроб Ватанов севги шидум тона мега таҷлиф шоу 1 силка мон братҷон бинам студия музик мега таҷлиф силкамон студия музик мега дӯстон ҳастам. шумо да дурӯғ намегӯм. через хром бинен подписчикотона. одамо ки подписчики бисёр доранд ва шумо да обуна гуфтагиян ай ҳама якум меброя. Юсмани танҳо мега ви ман нав лайк мондум. дӯстон медиа мега надиди бо мегӯ ки чимон сабшесамон. зинда бошӣ. раҳмат. шӯхӣ мекунам. лайк қабул. добрий ден. 26 лайк. салом алейкум. созен тинҷен ҳамакаса чӣ ҳол дорен? вақт надорум мерам дар паноҳи худо бошен. апаҷони қандам ва алейкум ассалом. зинда бошӣ хоҳарҷон. алҳамдулилло мо ҳамагони соз хуб бардам ба қувват ҳастем. рӯзи саиди ҷумъа муборакат бошад. гап нест хоҳарҷон. миннатдорум барои ним минуте ки иштирок кардим. аз замин то осмон хурсандам кардим. миннатдорум хоҳарҷон. гап нест. ай паи кору боруд шав. ба худо мехонам ҳеҷ хушомадитон намекунам ба пиштем хондан. ҳама каса азизони дил хуш омадем. қадамотон болой дида лайкотон ба ҷону дида қабул шидагай. суханои беҳтаринтонам қабул шидагай. қадамотонам низ болои дида ҳама каса боябодга хуш омадем. Юсман боварод кардем студия музик мега дӯстон эха. Юсмани танҳо мега салом алейкум. Юсман ҳоҷи мирзо мера доброе утро. добро пожаловать в него. как делишки, как здоровье? Что делаешь с утра пораньше? Вот вам ключ. Айбари боло гузар кунедон.
Sevgi obuna шудам як подписал. Sevgi obuna шудам як подписал. Дӯстон медиа мегӯяд хай бовар накунед, дар Инстаграм нависен, рӯитон мекунам бинен. Ёсмани Танҳо мегӯяд ҳамин лафз мегӯяд одамизода лафзаш ҳалола. Хай ҳози дурӯғҳо бисёр шуда хоҳарҷон. Дар суханои и бародарам хафа наша. И ҳар рӯз ино чӣ мешаванд охир ай каналҳошон одамо мегирезанд, дигар бовар ки намедонӣ кира бовар кунӣ, кира не ки боварӣ дорем ки и хоҳарам ягон сухани дурӯғ нагуфтест, ҳаматона рост мегӯяд. Барои ҳама бовараш кунед. И масалан як рӯзу ду рӯз нест, ҳар рӯз дар ютуб ҳаст. Мисол бигем гиреза ё ки имрӯз аст пагам мегирезанд, не ҳар рӯз дар ютуб мебинанаш. Дар ҳамун агар ки дурӯғтон гуфт дар поёни чиш менависед, не ки дурӯғ намегӯяд. Иншолла боварӣ дорам. Айма ами эфир ягон чи фоида нест. Иқа ҷанг мекунӣ бо меравӣ. Рост мегӯяд Ёсмани Танҳо. Ёсман радиои озодӣ туда шидай. Дӯстон медиа мегӯяд Ёсман ин та навис туҷа музи мегӯяд чиша нависа ин та мегӯ нависа. Ёсманҷон як сообщество мон кандак Беҳрӯз мегӯяд Ҳоҷи Мирзо салом Раҷабалиен. Ёсмани Танҳо мегӯяд ман эфир меом, сарма ором мекунам, ба мерам тай попо. Дӯстон медиа зинда бошӣ додарҷон. Оли бо сообщество монам ку беҳтарин сарат ором мешавад. Бол беста Ҳоҷи Мирзо Бобоҷон мегӯяд номаш Бобоҷон. Ай бачаҷони май, ассалому алайкум, рӯзи Саиди ҷумъа муборак. Ва алайкум ассалом хоҳарҷон, саломат қабул. Ба шумо низ рӯзи Саиди ҷумъа муборак бошад. Хоҳарҷон сӯзи саломатӣ хубай? Дар киҷо будӣ чанд рӯз набудӣ хоҳарҷон? Саломатият хубай? Фарзандакот соза найбари боло бигзар. Инстаграм Ёсимани Танҳо. Ёсмани Танҳо Инстаграм шуда бо забони англисӣ. Ёсмани Танҳо на Инстаграм. Марҳамат дина касоне ки чӣ кардагиянд марҳамат бидорем боварш накунед. Ҳамада ва алайкум салом. Дӯстон медиа мега 28 лайк зинда бошӣ. Касоне ки лайка зер накарданд марҳамат ба потонай, ба дастонай, ба бинитонай, ба гӯшотонай ҳамон лайка зер кунед. Дӯстон ҳова радиои озодӣ. Ёсмани Танҳо мега Бобоҷон фаҳмо. Ёсмани Танҳо мега ма паго интизор. Ёсманҷон Ҳоҷи Мирзо мега хай чӣ гапу хабари апай ҷун? Ҳеҷ гап хабар нест. Ҳамин гап хабар чия хоҳарҷон? Озами чанд рӯз як ҳафта шуда фақат отписатсия гурехтан тамом. Ҳамирӯз хабари нав ки имрӯз рӯзи Саиди ҷумъа будай. Ба ҳаматон муборак бошад. Беҳтарин рӯзай рӯзи ида, яъне ки ба ҳаматон и рӯзи беҳтарин муборак бошад. Радиои озодӣ. Дӯстон медиа ёфтам Ёсман хунасохта. Дӯстон медиа мега ки Беҳрӯз мемонам очирата истема заявка рӯӣ мекунам имрӯз пага проблема нашавад. яке оли ҳама сообществора нест мекунам. Ёсман бовар ки хоҳарҷон ман ҳамин нафаҳмидам. Саволи мада ҷавоб надодӣ. ҳамин дар як рӯз чанда сообщества мондан дар кора ки моро фаҳмем. Мисол ҳар рӯз сообщества бисёр намонем ки залал кунай каналма. Чанд шидӣ? Ҳоҷи Мирзо мега. Дӯстон ҳова оли нависен дар инста рӯитон кунам. Ёсмани Танҳо мега ҳамин намеша чи шайтон мекунӣ. Ҳамин намеша чи шайтони мекунӣ? Ҳоҷи Мирзо мега кира мегӯ Ҳоҷи Мирзо бачаҷон севҷи. Ҳоҷи Мирзо Ёсман фаҳмо барор эҳтиёт кун тагда ҳамара намон. Беҳрӯз мега ҳо ҳамура барои ба худо мара чанд кас фаҳмидам ки мега ҳар хел чизора намонен сообщества ки кагон проблема мешав каналатонда. Барои ҳам мефарам ки ягон кас чӣ бигирам ами дар бораи ҳамин сообщества ягон маълумот бигирам. Агар хоҳарҷон ягон маълумот дошта бошӣ кӯб навис ку дар як рӯз чандта сообщества монам бод ки чӣ хели сообщества кадан дар кор, кадом каналора масалан кадом видеора агар авторски дошта бошанд залал мекунад ё ки не. Баъд саволи дуюмам чӣ буд? Бо фаромӯш кардам ба худо. Саволи дуюмам яъне ки жалоб дошта бошад сообщества мони залал мекунад. ҳамин се саволи мада ҷавоб ди хоҳарҷон Ёсман. Си лайк от меня апай қандам зинда боши. Лайкат от всего сердца қабул шид. Очаи Самира сози. Фотима мега Фотимаҷон калитат надодам ё ки ман дар поёнам бахшиш хоҳарак азиз калитат надодам. Саломта гирифтам калит надодам. Ёсмани Танҳо шидам тона Суҳроб Ватанов мега апай админ хуш омада бошанд.
хуш биёянд, зиқ омада бошанд, эфирда иқа чақчақ мекунанд, мемира, ай хандара зиқиш ай ёдаш мебра. Беҳтарин додарҷон, рост гуфтӣ, ба номи худо рост гуфтӣ. Бисёр шӯхӣ чӣ мекунӣ, барои ҳама суханои беҳтарин мегӯянд, шӯхӣ кунед. И эфир барои ҳамия дастгирии шӯхӣ, суханои беҳтарин, тамом ягон лишни сухан дар кор нест. Ёсман инстаграм дар як бор Беҳрӯз мега, майли ма бромадам саросима, апаҷон калити додам, хай гап нест хоҳарҷон, зинда бошӣ, раҳмат барои дастгирӣ, барои лайкат миннатдорум. рӯзи бобарор шумода хоҳарҷон. Фотима шидам нишон намета. Ҳоҷи Мирзо мега ҳама ба чой таҷлиф, ҳамада чоя кофе таклиф кадай. Дӯстон медиа салом додарам. Самира мега Ёсиман танҳо ҳеҷ гап не ягон одам боша, каналма пеш бара. Сӯроб Ватанов мега ваҳ апаҷони ма, ва алайкум салом, хуш омадӣ, сози хуби апаҷони ма. Дӯстон медиа мега севҷӣ шидам. Ҳоҷи Мирзо мега севҷӣ гиҷодай ку як ҳой бугу ки ҳоҷи Мирзо шумо да шидагӣ кани як ҳамиҷа боши, як даста бардор. Самира апаҷон куҷоҳода мегарди, камнамо шидай. Дӯстон медиа мега окей, севги таҷиклиф мега Самира салом апаҷон. Созин Ёсман мега касе шавад то охира беста илтимос. Мамалаев мега ҳоҷи 340 подписчик. Севги мега шидай бачаҷон, ина мега 340 подписчиктам. Хай худо ҳофиз, иқа дигар бестам бо ҷанг мекунам. Не Ёсманҷон, ба ҳеҷ ки ҳамин саволи мада ҷавоб ти, хай ба майли, ба ҳеҷ ки ҷанг намекунӣ, ҳеҷ ки вай чӣ накун. Мама силкамон шавум та. Беҳрӯз мега ма ай эфир набромадам, ай апайҷон, не ки кӯдакон бедор шидан, нависта натонистам. Ҳеҷ гап надора хоҳарҷон, миннатдорум, зинда бошӣ. Апа админ бисёр сабшест, намон ки ютуб маҳкам мекуна сабшестватона. Ана дидӣ, барои ҳамин биё ҳар рӯз ятаи монамтон. Чӣ гуфте ки дӯстон медиа, агар ҳамин гап дарозӣ бошӣ, ина худат бо беҳтарин сухан кардӣ, якта наози се одама да очирад, майли аввал тира мемонам, дуюм кира мемонам, Валира ё ки Сафара мемонам. Хай ба сеюм бо кадомит бошӣ, да се рӯз ҳар сета мемонам. Ҳамихел дарозӣ ҳастӣ ё не? Раҳмат шумода муборак шава. Рӯзи саиди ҷумъа. Мамалиф зинда бошӣ. ҳамиҷода имне ки вақт кам дорум барои ютуб дуромадан. Самира мега Ёсиман танҳо як суруд ма партом сабшеса мекуниш. Сӯроб Ватанов мега мама шудам номерш нест. Беҳрӯз мега теҷи модар 32 лайк. Зинда бошӣ хоҳарҷон. Сози нағзи саломатиёт хубай. рӯзи саиди ҷумъа муборакат боша. кӯдакакот нағзан. О раҳмат Беҳрӯз, маҳкам кардам ҷои рақамша то 1000 шавиша. Мама мега апаҷон тез сабшеста намонед. ма тез сабшеста мондам. жала принсип сабшеста омад 7-8 соат баъд сабшеста мемонам. баъд каналора сабшества монед ки ай худшон бошанд, видеоҳошон дуздӣ набошанд. Ана беҳтарин сухан када гӯш кунед. Достоне ки моро мисол меган ки сабшеста монед гӯш кунед. ман мехонам барои ҳамин биёен ки намада проблемаша на шумода гӯш кунед. болига мехонам апаҷон тез сабшеста намонед. ма тез сабшеста мондам. жала принсипи сабшеста омад, яъне ки жалоб омадак даваём. 7-8 соат баъд сабшеста мемонам. баъд каналора сабшеста монед ки ай худшон бошанд, видеоҳошон дуздӣ набошанд. анами сухани беҳтарин кардӣ. тамом дига ма масалан суханам карда бошам, ай сухан мегардам, кадоме дуздӣ боша каналош намемонамшон. хафа нашавем, барое ки ман намехом ма худам иқа меҳнат кардам, канали мара маҳкам шава. иқа меҳнатом, ма шукри худо 3 фарзандак дорам. ман намехом ки канали ма маҳкам шава. ма иқа азоби кашагӣ, иқа меҳнати кадагӣ ма тай покунам. апаҷон ма оли видеои мара собшик накун ки дуздидагием. дӯстон медиа мега теҷи модар хуш омадӣ апаҷон. дӯстон медиа мега ма ба бисёри бад мони сабшестватона маҳкам мекунанд ютуб. гап нест намрӯз ака масалан ай хидмат мондум, ами саҳар қати ай хидмат мондум, дигар намонамо пага мумкин а ягон каси дигарамон. имрӯз а ягон каса намонам. мешавам хел хоҳарҷон. берӯз силкамон мешавам. обуна мама лайф мега худо ҳофиз барори кор шумо. ба Ёсимани танҳо мега раҳмати алло. зинда боши хоҳарҷон. барои дастгирит, барои
суханои беҳтаринет барое ки моро фаҳмондӣ, беҳтарин сухан кардед. хоҳарҷон, паноҳ бар худо. рӯзи саиди ҷумъа бор муборакат боша. хуш омадед хоҳараки азизу гиромӣ, хуш бошед. дӯстон, раҳмат ҷоном теҷе модар мегӯяд усмани танҳо каналтонам мефурӯшен. суҳроб ватан мегӯяд усман навбати ма кай мешавад. ҳоҷи мирзо мегӯяд салом алейкум апаҷон. ва алейкум ассалом хоҳарҷони азиз гиромӣ, саломат ба ҷони дил қабул. хуш омадӣ хоҳарҷон. калита додам ҳоҷи мирзо бобоҷон 8 рӯз пас дӯстон медиа мега навбати ма якум сол пас, якним сол пас мешава. ҳоҷи мирзо мега ма 3 моҳ пеш гуфта будам, 3 рӯз баъд мемонам мурдум. аиждата ҳоҷи мирзо мега апаҷон ба 5-6 рӯз пас видеои мара соб кун. оли видеои ма дуздия 5-6 рӯз пас видео мефурӯя. ай худам мебурая худам. гап нест додарҷон, сухантона мо дар замин намемонем. гуфтам ко апаҷон, ма гуфта будам ки у рӯзо ҳоҷи мирзо ту раҷабалӣ. дӯстон медиа мега кадом раҷабалӣ? ма бобоҷон. ҳоҷи мирзо мега ғамзада салом ва алейкум ассалом. хуш омадӣ додарҷон. сози саломатият хубай. рӯзи саиди ҷумъа муборакат боша. кадом бобоҷон? дӯстон медиа мега намешиносӣ ту? ҳоҷи мирзо мега ғамзада ҳамдард салом. салом алейкум, хуш омадӣ. дӯстон медиа мега ғамзада хуш омадӣ додарҷон. барга салом алейкум модар теҷеси дорамо. ва алейкум ассалом хоҳараки гумшида. ва ту дар ҷои созӣ нағзи саломатиёт хубай. фарзандакҳои талбидагит созан нағзан. рӯзи саиди ҷумъа муборакат боша. чӣ хеле хоҳараки апаш бедараки хела вақт шид. ҳоҷи мирзо, ман мешиносам ҳоҷи мирзора. наки ту нестӣ? дӯстон медиа мега хуб боше. ғамзада мега дӯстон ҳамин каналда обуна шавен. пешакӣ раҳмат ҳаматонда. олами мусиқӣ мега акаҷон салом мирислам мега ва алейкум ассалом. чӣ ба аката саломети моране? рӯзи саиди ҷумъа муборакат боша хоҳарак мирислам. хуш омадӣ. сози саломатиёт хубай. айбари боло бигзар. дӯстон, бачаи ё духтар? ҳоҷи мирзо мега закия куҷост? закия ин саҳарӣ наёмада, хобай ба фикрам. шумо нависта мегирем, ма удалит кунам.
Ай, силка удалит кинен, шалпарам каде до дарако силкотона удалит кинен. Ақан как соатам бута. хай ман рафтам бопаҷон мирислам мега куҷо мера хоҳарҷон? Ман мухлиси бобои ҳоҷӣ Мирзо ҳастам. ҳоҷӣ Мирзо мега ҳоҷӣ Мирзо калад дам охи номи хитамони чӣ балод мезана хона сӯхта. Дӯстон медем япаҷон ба фикрам смайликам зарар дора. Ҳо смайликора ростига ба худо ман смайликорам даже удалит мекунам. Бароям қа бисёр вақт ма мегира. Бароям хуб мешид ки смайликотона камтарак бимонен. ҳаматон ба фикрам эфир мекунед, ҳама ин қонуну қоидаро медонед. Барои ҳамн силка якта ё дута то ҳамин сетара майл иҷозат бимонед. Дигар силкаи бисёр чӣ смайлики бисёр намонед. Бобо хона сӯхта номи канали главни чия дӯстон медем мега хайр ислам мега беҳтарин дӯстам ҳоҷӣ Мирзо мега ҳамияй главним ҳоҷӣ Мирзо мега очаҷон бахшиш ки аймарам бисёр боло рафта ҳеҷ гап надора. Аят нест бачаҷон иҷа ҳама бисёра ҳеҷ гап надора. Просто успеҳ намекунам барои ҳама хай ҳози одам камай ҳеҷ гап надора майли. Аймо монде ятатона диде боло рафт диманги иро удалит кина поён тез мондан бигире. Иҷа ҷои ҳечи бахшишпурсӣ нест бачаҷон ҳеҷ гап надора. Я айта несте ку лаззат салом алейкум. Ассалом хуш омаден. хоҳари акаш рафти ҳоҷӣ Мирзо мега маззат гирехте. хоҳари акаш ҳоҷӣ Мирзо мега алек дар болои бом ислам мега грип ислам мега ҳамин пароли ютуб ма чихе фаҳмам ба фикрам ёдам бировардам ку ягон кас фаҳмонад. ҳамин ситуатсия тидам ҳози як ба фикрам медониш балҷувонира канали хоҳарагона балҷувония ку ҳамин ситуатсия тирам ҳози ҳавай дора каналша чишаб гум кардагия наметонад ромада. ҳам қасиқи аст ки чанд каса дар ҳамин бора савол дод ягон ҷавоби аниқ нагирифт. Намедонам рости гапи ман як тайм хеле шид ба худо удалитш кардам. Удалитш накардам, каналим истодагия дига пеш набурдам, барое ки паролша фаромӯш кардам. Баъд паролша ёфтам, уже дигар и канал ма кушодагӣ будам, и аю пеш рафта буд, дига ура чақа нашидам. Агане урам чӣ дора видео дора. Баъд чандта жалоб дошт, ваю жалоборо удалит кардам. Чӣ кардам не ки корш намебарам. Агане ваям канал ма видео дора оригиналай, намегум ки вая неста оригиналай, жалобдороша удалит кардам. Просто ҳамун жалоб ки чӣ шид, дига дилам хунук шид. Жалоба ки удалит кардам, видеома удалит кардам, видеом кам шид, соатмам кам шид, дига корш нафармудам истодага. худа эҳтиёт кун хоҳари акаш ҳоҷӣ Мирзо мега ки медона дар бораи ҳамаи нами хоҳармон ми пароли ютубша фаромӯш карда мега намедонам чӣ хеле кунам. Ягон кас агар тавсия ягон фикр дошта бошед дар бораи ҳамин чӣ бинависед барои хоҳарак ман.
коронавирус чӣ хел коронавирус шидӣ безеб ку очаҷон маҳкам ман ҳам бо эфирма уд кардам кадом эфирта ҳами кадом эфирта уд кардӣ эфиротон дохи музика мемонед намхеди ба медонед ми ваю чира медроем на мегам ку будроин канал ма дастгирӣ кунен медрои да видео медрои ку ба видеошон да музика ёки ягон суруда ва ё авторский боша нам хеле мекунам жалоб рӯй мекунам барои ҳамо лучше баъди эфир кадмед эфир мекунем ги баъди эфир барое ки каналошон бисёршон авторский чиё дораст чишон мекунанд барои қа жалоб рӯй мекунанд ваймон мекунанд барои ҳамон на дуромадан дар кор нестай ба худо чӣ бахел мекунанд намедонам чӣ хел будуром бизанам бифаҳмам паролма да ягон ҷон айсондагӣ набуди хоҳарҷон анам безебда бояд ки паролу чиётона логинотона ҳама вақт да як коғаз бинависен салом мирислам мега гизала шидӣ ку хоҳар якаш жалоб дошт ҳамура ҳамун жалоб доштагӣ дахиру далид кардӣ апаҷони олмонӣ восточный кухня соати 1 то дора ба вақти тоҷикистон эфир мекардиянд зинда бошӣ ҳоз ма аз як ҷо рафтаистам агар ҳамиҷа бошам насиб боша иншоалло иштирок мекунам яке набошам хай пешакӣ бахшиш мепурсам не ки ба фикрам то вақта меом ҳоз ма эълон мекунам одамам кам шидагӣ ба барвақтӣ менависӣ чӣ кор мекунам ин амирӯз соати и ба вақти тоҷикистон аст соати тоҷикистон қатъия намедонам ба вақти мо соати чанд мешида боша 1:30 ба вақти чия ба вақти тоҷикистон боша намедонам ба вақти мо чанд мешавад хай ман рафтам худо нигаҳбонатон раҳмати алло хоҳарҷон зинда бошӣ шумо ҳам инчунин аллои меҳрубон нигаҳбонатон боша хуш омадӣ ябор дига хуш бошӣ майли хоҳар якаш хита эҳтиёт кун нафаҳмо значит 12 ки боша ба вақти москва ба вақти мо соати 11 ба фикрам нестам ман ҳозир нахуди соат 10 шид якҷо ман як соата корома мекунам хай айтани ман иштирок накардам бахшиш бипурсена агар омадам иншоалло ки медорам ба москва 12 боша ба мо 11 итгардак мекунем аку апа чӣ кор мекунем итгардак сар шида ки шуморо барори итгардак ман нестам итгардак имрӯз ай чупачуп живачкаву пуфак гуфти гапои ҷиянима ки пуфак мемонем имрӯз
چی نمیگن پجان ما گریزه نیستیم که ها و که بله و با خیلی پیشکی که извинение پرسیدن در کره روزی خداوند بسیاره همه آدما چه خیلی خفه میشن مگه روزی خداوند بسیاره هیچ گم نه امروز اشتراک نکرد پگا اشتراک نکرد پگای دیگه خداوند یه روز آفردگیمون نیسته چند وقت چند ساعت چند دقیقه وقت داشته باشیم جانمون باشه انشالله اشتراک میکنیم تا همون دم ساعت روزای خداوند بسیاره در امان خدا خداوند برای کارتون در رحمت الله زنده باشه خواهر جان بهترین سخن شما هم میتونید در پناه خداوند نگهبانتون باشه از ساعت یک 5 minut یا 6 minut بعد دیگه با فکرم میکشم میفیرم و در بیرون میشوم واه این خواهر ما اومده که این 33 لایک سلام و پجان سازین خوبین و علیکم و سلام الحمدلله سازیم خدا با شکر خوبیم خدا چه خیلی سازی سلامتیکات خوبه اوچه جانت اوتا جانت سازن سلامتیشون خوبه خوش آمدی خواهر جان روزی سعید جمعه مبارکت باشه ای بری بالا بگذر کو چی نویگری دایمی ای شب تو سر چی نویگریشید زکیه جان بابای حاجی سلام گفته بابای حاجی با فکرم خواب رفت چی زکیه جان میر اسلام گفته اینا با اومدم خوش آمدی دادر جان خوش آمدی قدماتم بالای دیده این ای سفر دیدم که دیدی کلید که داشتی دیدم میر اسلام خواهر جان سلام زکیه میگه مرا نمیبینی ها مرا نمیبینی ها میر اسلام میگه سلام رحمت پنجان ساز شما چه خواهر جانی من چه خیلی ساز خواهر جانت ساز خواهر جانات درس رفتن هر دوش مرا بین مسکه دارم با تو هم کرونا ویروس نشوی اسلام میگه بابای حاجی خوب خوب رفت چی بابای حاجی بیچاره سر در میجا بود نمیدونم وای بیچاره کور اومدگی به فکرم خوک نیره وگرنه این نمی‌هوزی نمو این یک این من ساز میر اسلام میگه سلام زکی اپا عالم موسیقی میگه
میرسلم شب خونتون رفته بودم سحر خشم من هم گریب شدیم. سحری خیزه من هم گریب شدم. زکیه میگه وی میرسلم میگه اولم موسیقی سلام سوزین خوبین. زکیه میگه خواهر جون کجا؟ زکیه میگه ای اکا جونم مرا میکشه این خیل نگو. میرسلم میگه سرم درد داره. خواهر جان حاضر من اکد به تیل کدم میگم. زکیه میگه خواهر جان حاضر من اکد به تیل کدم میگم مایلی میشه رحمت اپا جان زکیه مرحمت به توی من بیاید اولای موسیقی میگه مرا کشد چی؟ میرسلا میگه اولای موسیقی شما در تجیکی می. زکیه میگه شهرتوز اومده خوش آمدی شهرتوز. خواهر جان من هایم نترس. زکیه میگه زکیه اپا من در تجی هستم. اولای موسیقی میگه این بابای حاجی من اومدنم فهمیده گریختن. زکیه میگه مهری مادر السلام علیکم. و علیکم السلام مهری مادر خوش آمدی. سلامتیات خوبه؟ فرزندکات خوبند؟ شب جمعه روزی سعید جمعه مبارکت باشه. خوش آمدی. والا موسیقی کی توی زکیه میگه اکای شهری تو سلام گفته. زکیه امروز معلوم میکنم توی زکیه پا اولای موسیقی گفته ادیبت جون. زکیه سلام داده. همه کسا خوش آمدین. اپا جان روزی سعید جمعه مبارک. اپا جان گلم رحمت به شما نیز مبارک باشه. خواهر جان به همه تون مبارک باشه. روزی بهترین روزی عید روزی سعید. اپا جان عزیزم گلم مهربانم قندم مثلا شکرم شیرین سخنم سازین خوبی انشاءالله فرزندان نغز هستند الحمدلله سازیم خدا به شکر. خواهرک قندلات مرملات شکلات ما همگانی سازیم خوبیم. از شما پرسیم
фарзандакот сӯзанд, худакат сӯзи, саломатиётон хубай, аҳли байтон ҳама каса хубан. моро аз ёд набароред. олами мусиқӣ Закия мега. Апай Закияҷон салом, меҳри модар мега. соати 12 чи восточная кухня вай доштаи эфир доштаи кадсоне ки мехоҳанд марҳамат ба эфире ки восточная кухня ташриф биёранд. соати 1:30 то 2 ба вақти Тоҷикистон эфир мекардиянд. Закия апа биёен марҳамат як порс оши туя бо дига ҳайволаи мусиқӣ мега. чӣ ба ки Закияро файрод мекунӣ, мо апота файрод намекунӣ. Шукрона алло, мо хуб ҳастем апаҷони гулам. Мошалло беҳтарин, ҳамавақт сарбаланду хубу бардам ба қувват бошӣ хоҳарҷон. Салом Адибаҷон, созен хубин? Закия мега. Кӯдакоя созан. ола мусиқи хайрат даширак не ай даширак хӯрия фарбе шудам. Закия мега. ҳама каса биён марҳамат ба апаҳои меҳрубон. Зинда бошем, меоем чӣ ба не туй бошад, туй меравем. Шукрона алло, хубак пай Закияҷон, шумо созен хубин? меҳри модар. даширак нагӯ ки Россия ба ёдум мезана. нав ай даширак халос шидам. олаи мусиқӣ мега. ози дар Тоҷикистон, ози дар Тоҷикистон бошӣ шакарови овӣ, шакарови чи қуруту ода мезани ягане. Адибаҷон, олаи мусиқӣ бо туи ба даширак накунад. ман ин гулҳо барои апаҳоям, шумо ҳам ба мисли ҳамин гул ҳастен. апаҳо зинда бошӣ. гулат ба ҷону дил қабул. раҳмати аллоҳ додарҷон, дар рӯзи сади ҷумъа беҳтарин кор кардӣ ба худо. апаҷон, ман як бобои ҳоҷия
ببینم چی باز می گپ نیست بره. زکیه در شیرک فوراتون زکس میکنم در تو یک دیگ در شیرک کنن. والا موسیقی در شیرک نگوید که در خانه مفید در شیرک خوری فربی شدم. بهروز سلام، خوش آمدی بهروز. زکیه سلام علیکم. حاجی میرزا میگه کی قین بده زنگیریه ویما کده. میگفتم زن میگیرم خانه عروس رفتم عروس دیدنی مردم ایزاره. ایه ایجا با زنگیرو بسیارن. حاجی میرزا دیدی چی میگه؟ میگه زنگیری قین بده. پجون چند کس گریخت شب. ای چند شما گریخت؟ ای گریز و گریز هر شب گریختیسیان. والله موسیقی خندیده زکیه. ولی میاریش دیگه قین دم غلطه با میگه کاش که بر وقتی زن میگرفتم. اینجا زنگیرو بسیار اینگه پناه زن که اتکاز میکنن زنگیری را. عروس چخه بده؟ عروس معقول چید خشربای بیزی بای. وای ما کردن در کار نبوده. همیشه گیرم دیگر زن نمیگیرم. ایشه بگیری چشم دوی میشه دیگه میگه باید دیگه بگیرم. زکیه ما ترا دوست نمیدارم. چی با؟ این ایجا زنگیرو بسیارن دیدی؟ من دیگه کس دوست میدارم اوچه جون کیه با دیگر کس؟
мотра зантем буд дигар кас ки бо пайдошида дилад. арӯз қуръон мехона. ба хости дилам расидам. худованд хости дилам дар расонд. беҳтарин. омин. худованд ака то охирам хел мисол қуръонхон боша ба қадрат расад додарҷон. бобои ҳоҷӣ чӣ ба дина давай эфир ихе гуфтед? чӣ гуфтаа дина да эфир? закия ма тира дӯст намедорам. фаҳмо? дигар номи мара нагир. федя салом сем. ва алайкум вассалом федяҷон. бачаҷон сози саломатиёт хубай хуш омадӣ. шаби рӯзи ҷумъа муборакат боша. манам туя дӯст намедорам. бобои ҳоҷӣ фикр кардӣ ки ман туя дӯст медорам? хато фикр кардӣ. та ҳам номи мана дигар нагӣ. ман ҳам тура дӯст намедорам. эрутун сфедака шухиёро бибу. закия чӣ ба домод ай ту отказ кардеса? бобои ҳоҷӣ дӯстдоринша ҳамин закия ҳам фахр кина ки як кас дӯст медорам. ма ба омадам. хуш омадед. ва братя хоҳарҷон хуш омадед. апаҷон ман шӯхӣ кардостиям. не росташ ки дина да як эфир ин мана ғам дод. ма ба қарибӣ зан мегирам. худаш медона. ҳоҷӣ мирзо мега хуш бошӣ апаҷонам. зинда бошӣ. ма бекор монам. яки апаҷон тела гирифтам. зинда бошӣ. хуш омадӣ ясминаҷон. ҳама каса хуш омадем. бобои ҳоҷӣ туя тоқа нахӯри бо хабарам кун. як порс ош кира киштай. олами мусиқӣ мега апаҷон ман дигар кор надорум ида. закия мега ит хеле як ҳафта гап заде тамом гап нест насиб. ҳоҷӣ мирзо мега ҳоҷӣ мирзо чӣ гап шид бачаҷон? ман ҳамаи ту безорам. ин чӣ гап шида ё ки шӯхӣ кардестин? ва братя закия салом алейкум ба ҳама дӯстон. рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. шаҳртӯз мега раҳмати алло ба шумоам инчунин муборак боша ин рӯзи саиди ҷумъа. хуш омадӣ шаҳртӯз як бори дигар. иҷа ишқу ошиқӣ рафтестай ку. ва братя иҷа
зангирӣ ай зангирӣ ишқу ошиқӣ иҷа чиай хонаи ақди никоҳ хонаи ақди никоҳ да ғалтидӣ. Апаҷон ҳамаш тамом ман дӯст намедорам ина. Закия мега Закия $ма мо астағфирулло бугӯ. Билол Исмоилов салом алайкум ҳамакаса сози хуш омаден бародару апаҳо лайка фаромӯш накунен админда ҷумъа муборак ҳамватанони азиз беҳтарин Билол Исмоилов ки Фаррухшоя фаҳмидам Фаррухшо соз саломатию хуб раҳмати Аллоҳ барои дастгирит зинда бошӣ рӯзи саиди ҷумъа ба шумоам низ муборак бошад. хуш омадӣ додарҷон сози саломатиёт хубай шаҳртӯз додарҷон ва алайкум салом ба шумо инчунин муборак бошад додарҷоном ва братия мега ман ҳам безор чашми дидан надорам туя фаҳмо Закия мега ман туи хӯрӣ омада будам туи хӯрӣ омадиҷа чӣ медонам закскини бо ҷидо шидесиян ё чӣ бай хеле шидесиян ман намедонам. Закия додари мара мегирӣ ганда красавчика олай мусиқӣ мега ҳе иҷа оли зангир оли и чӣ кадагӣ неста ҷидо шидагӣ нестаян. Дигар набинама да эфири очаҷон астағфирулло чӣ хеле созен саломатиё хубай иншоалло алҳамдулилло мо ҳама каса хубем. худо чӣ хеле шаҳртӯз сози саломатиёт хубай ҳама каса созен хуш омаден меҳмон шавен. Билол Исмоилов мега зинда бошед. Касоне ки нав дар омадан агар лайка зер накарда бошанд як лайка зер кунен. Ман грипп шидам. чо кади грипп шиди шамол хӯрдӣ чи ҳоҷи Мирзо хулиган будиен ку бобои мо Ясмина диди чӣ мега ки ҳоҷи Мирзо мега хулиган буда ку бобои мо. Ман туба шуда омадагим не ман апаҷон ба шуда омадагӣ беҳтарин хоҳарҷон и Закияҷон ай сари канале ки ман кушодам эфир кардам и Закияҷон қадима ҳамун аввали эфир кадагима якуми эфирам зинда боши хоҳарҷон дӯстат медорам ҳурматат мекунам хоҳараки апаҷон шӯхӣ кардосагим не бешӯхӣ гуфтесе ҳоли ман баъд эфир ба ман қати бачам хушрӯяк чақчақ мекунам зиқ наша ҳаме хел шидем ҳоҷи Мирзо мега хулиган шидӣ дигар ошиқат нестам салом ба ҳама ва алайкум ассалом инеш бо ошиқ дигар ошиқ набудам мега ман дига набинам мира келин мая астағфирулло гӯ Закия бас кунена ҳоҷи Мирзо бас кун додару ман Закия сухта шина да эфир олай мусиқӣ мега ё шӯхӣ кардесиян ма безораи астағфирулло гуфти гапои Сабрина мега астағфирулло ким чӣ хеле мега гуфта наметавона хушрӯ не ки астағфирулло. ҳоҷи мара чор никун дига биёми чиётона ман намехонам агар ё шӯхӣ кардистен бо мегаи ҳоҷия аки яъне ки ҳоҷия яъне Ясмина маънои гапи тамихела апаҷон шӯхӣ нест ба ростӣ Закия мега нее келин мерам насиб зангирӣ бина бисӯзад ҳоҷи Мирзо мега хай чӣ бугум охи Закия мега ҳаматона файрод мекунам ҳоҷи Мирзо мега Закия ҷанг нашин дар ҳамин рӯзи муборак ҳоҷи Мирзо ай Закия безор бошӣ додарма метумш Закияра олай мусиқӣ мега
بتش کامیرا میتیش بچه جان چی گپ شید کو؟ چی ترشیدی تری نبود کو؟ کانالی ما 1000 بگذاره прямо эфир нишон метум закия бисӯза туи ма прямо эфир нишон метум закия бисӯза ҳоҷи мирзо ишқи ҳақиқӣ надорен значит мурен аз ошиқи бемаънӣ ҳар ду ҳоҷи мирзо ишқи ҳақиқӣ надорен значит мурен аз ошиқи бемаънӣ ҳар дуд два брата гӯшота ғам набошад два братя ку касе шава рақама нависа мешамуш сухан кана билол исмоилов ина мега касе нашида боша бишава сухан кана бачаҷон баъд мегум тон чӣ гап шид гап нест бачаҷон ина силка мондагиаги билол исмоилов ку касе нашида боша марҳамат будроин дастгиритон мекунад шуморам дастгириш кунед хайр ман рафтам дар ҳамин рӯзи ҷумъа ҷанг накунам бозда дига эфир давом медиҳам мерафи закияҷон майли хай закияҷон худованд нигоҳбонат раҳмат барои дастгирит зинда бошӣ хоҳараки апаш зиқ нашав закияҷон чакчаки борони баҳор ширина ошиқони бевафо олаи мусиқӣ мегӯяд як байт аста ку ошиқи ҳаминай зиндагӣ чунинай апаҷоном дар кӯчаҳои Россия гӯш дорум гӯшота монда гӯшота хам набошад не апаҷон зиқ нестам медонистам ҳамихе будагиша закия мега бахшиш ки ғамтон додам бачаҷон не бачаҷон чӣ ғам додаи не ягон сухан ягон ғамхӯрӣ нест бачаҷон ма ба ҳамед барои чӣ зиқ шудам ки туй мекунам ба наздикӣ барои ҳамин тоба нодида ҳам ошиқ мешаванд хай ҳамихе дар вақти пеш мо нодида шу кардем хоҳарҷони чӣ тири гап зани тириши бо бо кино дида будай ака маънои гапи хеле мега ки яъне ки якдигара надидиян ошиқ шидиян мо мегӯм дар вақтиш моро мамихе надида будем бировардан шавармо додан нодида шавҳар мини не ки нодида ошиқӣ нафаҳмида барои хукадум нодида якҷо медонӣ ки рафтау дида бошанд ҳар дашт мау та якҷо медонӣ рафтау и телефон барои че и телефон 1001 чӣ дорад схемаву 1001 функсия дорад
ола мусиқӣ хайр ман рафтам мара аз ёд набуроред туида хабар кунед закия мега ман шуморо нодида намегум яъне ҳамдигарро нодида дӯст дорӣ два братя мега дина ай пишти ҳавай омадам гапҳомон гирехт разбор шид дина ай пеши ҳавай омадам гапҳомон гирехт разбор шид ай пеши кӣ омадӣ тобаме ай хандара дилкаф шудам бастош никӯхне ту чо кадӣ бо чӣ гап шид ки ту хандидӣ бо бастош никӯхне эълон кардам ки соати чанд гуфтам намедонам карочи ба соати москва гуфтам соати 12 мешавам эълон кардам ки хоҳармон эфир дора неки ман ҳолам шиштагӣ намефурам одамо дуромадан намефурам ки қатишон хайрухуш кунам воҳ рост мегӣ напаҷон ман иша фикр накардам раҳмат апаҷон зинда бошӣ бо гушота ёз ягон гап нест гушота чӣ монди бо гушоша бие бо 10 гуша мондай 10 тенҷай тенҷ гушота бигӣ як бор дига бинавис ки вастошна кухня бинавис ки кадом соат чӣ дорӣ бо хонумаш агар бекор бошен гап ҳамин ки апаҷон мо якдигара намешиносем дига эҳе и чӣ тиришиди тиришидаке апаҷон ошиқо камтари дига гап занан ман ба мактаб мерасам мактаб рафтеси ба сари кӯдакота мебарӣ кӯдакота меорӣ ман як камтари дига бестам насиб боша соати 10:30 мебурам насиб иншоалло 10 бошидам хеле мегум не ки биромадани ман ҳеҷ нест ки буром кӯдакома меорам мара мебарам меорам инами яча такси мебарам меорам я тадигаша худам мебарам меорам 1 километр инқадр пеши хонам дуртарака мебарам худам меорам бачаҷон дар личка менависам ҳамаша гап нест бачаҷон гап нест ошиқӣ ошиқӣ чӣ дарди сахте будааст бале як рубоят ҳаста мега ошиқ набудам чӣ гуна имсол шудам ба навданиҳоли нав гирифтор шудам ошиқо мадан нависен марам фаҳмам охе ту гушо тамом ба ман мегум да гушо вастош начува чанд бор силка гуфтам намонди ман зан ҳастам дураи ватан мега бале хоҳараки мо зан ҳастаем
дурай ватан саломатӣ чӣ хел шид хоҳарҷон? Дурай ватан мегӯям два братя саломатӣ чӣ хел шид? бо май хира апа омадам хелум кушта эфирдона нахоҳам хеле бигӯй май хира ба ҷое бигӯй ки ман омадам одамат бисёр шава мегӯям май хира нахоҳам хеле бигӯй гуфти гапҳои муғарримот чувайтарӣ мегӯй ҷуҷума бигира худоӣ марҳамат хоҳарҷон васточ некухина чӣ шамонда силка шамонда ба ҷое будуре бигӯ апаҷони на ман омадам я одами дигар зиёд шид мегӯям май хира омадам агар не ман ҳамхелӣ кунам дигам я буромадам дуромадам ҳамхелӣ бинависам дар эфирет май хира омадам шумо хира несте шумо хоҳарҷонин хоҳарҷон силкаи шумо кани восточная кухня мега силка тамом накун апаҷони қандам ман 100% нав ранги модарзод шидам беҳтарин худованди бузурги меҳрубон ҳамавақт ҳамихел 100% бошӣ ранги ай модар тавлид шидагӣ бошӣ худованд ҳамавақт ҳамихел бардам ба қувват қувваи миллион мардака будад хоҳарҷон омин 1065 шидам шумо да восточный эфир кади миём дурай ватан мега бали я бори дигар нанависонди хоҳарҷон чита соат вақти дақиқа эфир таки ман эълон кунам ина одамо ҳастанд ки эфирет бираванд илоинам 10 бор будро бубро илоинам миллион бор будро бубро хоҳарҷон гап нест илоинам ки секунду замон бубро будроӣ ҳеҷ гап надорам муҳимш саломатӣ боша қуввати бозуона меган чӣ меганам хеле дошта бошӣ бардам ба қувват бошӣ агар рӯзе одам маззаш набошад настроение надошта боша намедрояд намеброяд ин хонаи ман дараш барои шумо ҳамавақт кушода соати 4 худо хоҳад раҳмат соати 4 мекунӣ эфир соати 4 соати 4 чанд меша ба мо соати 4 боша значит иҷада мо 4 соат фарқ 3 1 дуда ба фикр мекунед ду ки бошад ё 1 да ё дуда хеле да 3 соат фарқ дорем омин раҳмати калон апаҷони шоколадам зинда боши мармалод хандалод два братя то охири эфир намеистед то охири эфира намеистед восточная кухня кира мегӯем дурай ватан созен хоҳарҷон два братя мега 12 Москва 12 Москва боша значит 11 мо ман нестам ба фикрам хоҳарҷон агар набошам бахшиши зиёд иншолло ки медорам лайкат мемонам комментат менависам агар ҳамиҷа бошам медорам обязательно либосом пӯшидагӣ ман аким кай бурор гуфтестам мебурам гуфта апаҷон охи хайру хуш кардам рафтам сар шуштам омадам ки гирён рафтеста эфир бо хоҳарҷон мегӯям миллионам миллион бор хайр бигӯй миллионам ба худои хеле гап назан ҳеҷ гап надора оли исбестен раги кулобим исбестоли раги кулобим хезанде раги кулобигима хезан чиба келини мара хафа карди мирзоҳоҷӣ воҳ и келини ту ки будая куя маъруфӣ ки бо мо тараф шавем келинит кия дурай ватан обуна шудам восточная кухня мега ба вақти киҷо дурай ватан мега ба вақти Москва мега соати 12 мешида апаҷони қандам куҷо раҳ киен ман ба сари духтарма мерам баъд камака кор дорам ура меорам дар хона мемонам мерам ё ки қатиш мерам камака кор дорам ҳам кор мабуд мекунам меом магазинои шаҳрма мерам карочи кор дорам апаҷони восток салом роза мега агар дидум медорам ба сари духтарам рафтестам мактаб дурай ватан мега ина ирам ба кӯдакош рафтеста худо хоҳад куҷое рафтед гашта биёд эфир мумкин давом кунад иншолло хоҳарҷон гап нест салом восточная кухня мега салом ва алейкум ассалом розара салом дода раҳмат восточный дурай ватан мега 10 мактаб меравед
تو اون وقت خواهر جان ها تو وقت میگه 10 مکتب خبر میگیری خواهر جان انشالله چی به هر وقت ما ببینیم همین نمی دورای وطن اینا два братья і два братья حتی در بیمارخانه بود به خدا میدرمد افیرو دمورا دستگیری میکرد ویدیو را لایک میمون بهترین انسانان دورای وطن این два братья با کیه وستوکای سمیره های اینا با کیه پنزه های خیلی بسیاره نه که همین نمو که نمبر کردم یا بهترین زنان همه وقت دستگیری میکنن در همه افیرو در همه ویدیو همه چی ده هستن بهترین شخصم بهترین زنان همین چند نفرایی که نمبر کردم و نامشون نگرفتم با کدمش فراموش کرده باشم خیلی کوشر خدا خودش میدونم همین روزا جون میبرند یا افیره من کرونا شدگی فهمو خواهر جان گپ نیست کسی باشه آخه هیچ گپ نداره همین روزا جانم چند روزیده در افیرو ما اشتراک میکنه چی به راست که همین قدر ما را میدونه میویا چی به نه هیچ گپ نداره ما اشتراک میکنه میگم که همین جا باشم خواهر جان ابیزت نباشم حتما میام لایک با بگی مومگیرم میمونم کامنتر را مینویسم خواهر جان زنده باشی خداوند چی سوز شده نخه یگان چی سوز شدگی هستین خداوند شفای کامل عطا فرمویه اگر درست فهمیده باشم گپتونه اپا خفه کده باشم بخشش اپا جان زکیه مرا میگوی زکیه جان در خواهرم صدقه ما گفتم که تا اولی افیر کدنی ما اولی که ما افیر کشیدم تا قطعی ما خواهر جان نخوی گپا بگوی ما ای کسی خفه هم نیستم خفه شدنم نیستم خفه هم نمیشم خواهر جان سخنی بد نگفته یگون گپی پستم نگفته یگون چیم نگفتی خواهر جان این گپا نگو با میگم که اول افیر شدن ما قطعیم هستی خواهر جان ای بودی میمونی خواهر جان این گپا گپ نزن من بهترینم من هم بهترینم زنده باش خواهر جان اینم همه وقت بهترین و خوبترینم با قوت و بردمترین باشی خواهر جان یا پش وستوش نکوخ نه نترسونید ما چی شده که شما روزه میگه زکیه جان من امیجا دایم کلین جان ولی الشایف میگه او خونه بود دنیا ور دیگه افیر نکردک ای رقص کنیم سفری سردروزه قطعه او سفری سوداگری سوزی فروشی ریگری تو نمیدونی خواهر جان کانال دنیای ورد هم محکم کردن به خبری دیگه بودم تو کسانی که نمیدونن کانال دنیای ورد هم محکم کردن بلوک کردن اینا خبری نخوش ولی جان اپا جان سلام سازین خوبین نینیچه چخیله کرونا ویروس خداوند شفای کامل عطا فرموده همین روزی سعید جمعه دعا میکنیم خواهره که اپش که خداوند نگهبانت باشه بالای سر فرزندکات مادری بهترین مادری خوبترین مادری قیمتترین بانوی زیبا همه وقت بالای سر فرزنداتون صحت و سلامت و بردم و بقوت باشین آمین خداوند نگهبان همه ما و شما باشه کسی مدن نباشه شبتون میشمتون دو برات میگه شکرانه الله زکیه جون مرم گریب شدم با کرونا ویروس نشم استغفرالله نیتی بیزیب نکنین آمین اپا جانی ادمین که آمین رحمت اپا جون زنده باشی خواهر جان خداوند بالای سر فرزندان همتون یک ما دیگر کسی نه همتون در بالای سر فرزنداتون زنده و سلامت باشین ما برای فرزندا را قیمتترین چیزی ما گفتی گپای چی به ما فرزندا خور میشن بگذار همه مادرها را در بالای سر فرزنداشون نگهبان باشه فرزندارم همچنین دموشون خور نزنن چخیلی خواهرها که من میگم بروم اگر شما پروتیف نباشین خواهین من خیلی میمونم افیرم نمیکشم
меравм шумо суҳбат кунед, чақчақ кунед. На форатон агар бигин бикшима мекишим, ха меравм, не ки форатонам хе мемонам якдигартона дастгирӣ кунед хоҳед. И касалӣ кай нест мешава мешида боша ваҳмақ кадиста вохина кадиста охия паҷонам. хай худованд ҳар дарда худаш меёра, худаш мегира. дуо кунем ки худованд касала дур куна, ҳамамона нигаҳбон боша. худованд нишонат. Астағфирулло, астағфирулло. Ин нияти чира накунед. Гриппе ҳеҷ гап надоро хоҳарҷон. хай апаҷони қандам, то суҳбати оянда дар паноҳи аллоҳ бошед. Зинда бошед хоҳарҷон. агар мехостӣ ман намекиштам, шумо чақчақ мекардӣ, ман мерафтам дар заряд мемондам телефонам. не ки хоҳӣ бикушам. ваҳдаи диловоев, салом. ва алайкум ассалом. хуш омадед додарҷон. саломат қабулина, калити додамай бари боло бигзар. агар ҳамин гап ман дар розӣ бошем, ман мемонам, шумо чақчақ кардам гирем, ман мерам меом то омадан. ман хайи худаш мебара ё ки искандара алимуратов, салом. созен ҳама каса, алҳамдулилло. созем саломат қабул додарҷон. шумо созен хубен, саломатиё хубай. рӯзи саиди ҷумъа муборак боша. ваҳдат диловой ба шумо рӯзи саиди ҷумъа муборактон боша. хуш омадед. беовози шумо зиқ мешем апаҷон. роҳи сафед барори кор. раҳмат, раҳмат хоҳарҷон. ба шумо низ имрӯз барори кор ба ҳаматон мехоҳам ҳаматон хонаи обод, дастархони пурфайзу неъмат дошта бошед. дар болои сари фарзандотон бардаму бақуввату сиҳату саломат бошед. омин. апаҷон бирам пуштои калучомо бушум барои эфири восточный. ай ҳо рост мегӯ. бира бушу. чӣ хела хай бикушимаш ё ки не, чӣ мегӯед? дар заряд монам ки биёрам, зарядаш тамом шуда ина. рӯзи саиди ҷумъа муборак. раҳмат ба шумо низ муборак. омин. раҳмат.
ай ман меравам шумо чахчах кунем, ман эфир намекишам то вақти худаш мардана кор дорам камакак то вақти чи агар хоҳи ҳозир мекишам эфира. Паҷон навиша салом алейкум, рӯзи саиди ҷума муборак бошад шаҳртӯз мега. Ака Искандар рӯзи саиди ҷума муборак бошад шаҳртӯз мега. Очаҷон бирафт дардисар, бале бирафт. Раҳмат апаҷон ба ҳама ҷума муборак бошад. Искандар Алимуратов мега ба шумо низ ҳамчунин додарҷон видеои маро мемонед апаш сабшеса монед илтимос. Бале мемонам хоҳарҷоне ки имрӯз не барои имрӯз чанд каса мондагӣ мешава ки пага бимонам. Барои меган дая рӯз ята бимон ята дута зиёд намон ки чӣ мешава. Сабшесата мега жалоб мекунад маҳка мекунад ютуб. Агар розӣ бошӣ пага саҳар қатъи ахта мемонам. Чиёи хидмат намемонам, эфир кунам, эфирои хидмат намемонам, айтра мемонам агар розӣ бошӣ. Раҳмат додарҷон Искандар мега 37 лайк рисуй мега зинда бошӣ рисуй лайк та чор намонди. Ду мирх гирих бо ҳоҷи Мирзо мега рисуим як хоҳиш ҳаст шумода шаҳртӯз мега. Рисуим чӣ мегӯ ҳамин сухани мада тез ҷавоб битая ки ман мебурам ки ман бифаҳмам чӣ нависонди хоҳарҷон. Дая рӯз ята мемонам агар розӣ бошӣ кадмет хоҳиш дорӣ ами чиётона. Агар бигем ки сабшеста монам фақат бежалоб боша ба вай боша. Авторски надошта боша мемонам ҳаматона кадмет ки мегем. Агар чӣ бошӣ ман ҳамин эфира накишам шумо гап задан бигирем, ман кор дорум мебурам. Кай вақти худаш мебара ё ки чӣ кор мешава, ман кор дорум мебурам. ду мурғ чия ду рӯз да 31 мурғ чӯҷакунира ваҳда диловой мега.